استقلال. روزا با 5 زبان برنامه‌های تاجیکستان سرزمین تشخص‌های کارزار ننگ و ناموسی پیشرفت و ترقیات و فتح و نصرت ملت تاجیک ملت فرهنگی و حمایت مردم و ثبات مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و سیاحت، صنعتی و کشاورزی و آزمون‌های جمهوریوی، راهنمای جامعه خانه امید تاجیکان دنیا. ما تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. имрӯз таваҷҷӯҳи расонаҳои бонуфузи ҷаҳон ба ҷашни байналмилалии Наврӯз равона гардида аз таъриху тамаддуни ғании миллати тоҷик башорат медиҳад. расонаҳои хориҷ истиқболи ҷашни Наврӯз дар шаҳри Душанберо бо наворҳое инъикос карданд, ки дар он симои як шаҳри зебову пурнишод, мардумони хушҳолу меҳмоннавоз ва фазои идонаи саршор аз рангу мусиқӣ таҷассум ёфтааст. ҳамкоронамон Қурбон Қурбонзода гузориш медиҳад. В Таджикистане отпраздновали Навруз. Торжества прошли с участием президента республики Мамали Рахмона и председателя города Душанбе Рустами Мамали в столичном комплексе Навруз-Гох. расонаҳои маъруфи ҷаҳон боз ҳам фарҳангу тамаддуни аз умқи таърих оғозёфтаи миллати тоҷикро ба аҳли башар ёдрас мешаванд. фарҳангу тамаддуни марбут ба миллати тоҷик ки ҳазорсолаҳо масири таърихиро тай кардаву то кунун устувору пойбарҷост, бо инъикоси ҷашни фархундаи Навруз аз тарафи бонуфузтарин расонаҳои иттилоотӣ сурат мегирад. Празднование Навруза в Душанбе продолжается. Мы сейчас находимся в столичном ипподроме, где через считанные минуты начнется главный праздничный концерт. ин на танҳо мақоми шоистаи миллати тоҷик дар арсаи ҷаҳон нест, балки бозгӯи эътирофи аз шумули қадимтарин миллатҳо будани тоҷикон аз ҷониби дигар халқиятҳои олам аст. шабакаҳои телевизионии Евроньюз, Мир 24, Алҷазира ва дигар расонаҳои хабари сатҳи байналмилалии тантанаҳои Наврӯз дар Тоҷикистонро бо таҳияи хабару гузоришҳои гуногун инъикос намуданд. дар матолиби таҳия кардаи ин расонаҳо Наврӯз рамзи ҷаҳонии дӯстӣ, сулҳ ва ҳамбастагии инсонҳо гуфта мешавад. зикр шудааст, ки ҷашни марбут ба миллати тоҷик бо гузашти ҳар сол ҷуғрофияи худро васеъ кардаву аксари кишварҳои дунё онро бо риояи оинҳои замони пайдоиш истиқбол мекунанд. ин рӯйдод ҳоло кишварҳои берун аз ҳавзаи тамаддуни Наврӯзро убур кардаву қариб дар ҳама гӯшаи канори дунё таҷлил мекарданд. расонаҳои хориҷ истиқболи Наврӯз дар Душанберо бо наворҳое инъикос карданд, ки дар он симои як шаҳри зиндаву пурнишод, мардумони хушҳолу меҳмонавоз ва фазои идонаи саршор аз рангу мусиқӣ таҷассум ёфтааст. либосҳои миллӣ бо нақшу нигори зебо, рақсу сурудҳои анъанавӣ, таомҳои миллии болаззат ва анъанаҳои кӯҳан ки аз насл ба насл ба мерос монданд, таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳониро ҷалб намуданд. ин танҳо як намоиши фарҳангӣ нест, балки муаррифии рӯҳи миллати тоҷик ва арзишҳои волои он ба ҷаҳониён хоҳад буд. яъне Наврӯз танҳо як ҷашни тақвимӣ набуда, балки як мактаби ахлоқист, ки инсониятро ба дӯстӣ, бахшиш, ҳамдигарфаҳмӣ ва эҳтирому арҷгузорӣ ба арзишҳои якдигар даъват мекунад. ҷаҳонӣ шудани Наврӯз, ки имрӯз аз ҷониби созмонҳои сатҳи ҷаҳонӣ эътироф шудааст, бозгӯи аҳамияти бузурги фарҳангии ин ҷашни кӯҳан мебошад. муҳимтар ин аст, ки халқиятҳои гуногуни олам дар ҳоли истиқбол аз ин ҷашни зебоӣ Наврӯз ҳамдигарро бо ибораи Наврӯз муборак таҳният мегӯянд. бахт насибатон кунад.
намоиши пуршукӯҳи асарҳои бадеӣ ва муаррифии урфу одату ҳунари мардумӣ дар ҷумҳурии Узбекистон. Дар доираи баргузории Рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон дар Узбекистон дар толори намоишгоҳи давлатии тасвирии Узбекистон дар шаҳри Тошкент муаррифии асарҳои тасвирии рассомони моҳири Тоҷикистон ва дар қасри санъати миллии синамои Узбекистон Рӯзҳои синамои Тоҷикистон ба кор оғоз кард. Фахриддини Муҳаммад Юсуф ва Меҳрӯзи Ҷумъа гузориш медиҳанд. истиқболи самимӣ бо таманниёти ҳамдигарӣ дар доираи барномаи баргузории Рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Узбекистон ки бо таҷлили Наврӯзи байналмилалӣ оғоз гардид, тадбирҳои рангини ҳунарӣ аз ҷумла муаррифии асарҳои тасвирӣ ва филмҳои бадеӣ ҳаводорони зиёдро ҷамъ овард. дар маросими ифтитоҳи намоиши асарҳои тасвирӣ аз натиҷаи ҳамкориҳои судманди ду давлат ёдоварӣ шуда иртибототи қавии фарҳангӣ ва густариши он назаррас баҳо гирифт. Бугун Ӯзбекистон тасвирии санъат. имрӯз дар галереяи санъати миллии тасвирии ҷумҳурии Ӯзбекистон як ид аст. Зеро имрӯз мардуми бо мо дӯсту дорои риштаҳои хешутаборӣ, санъаткорону ҳунармандони Тоҷикистон инҷо ҳузур доранд ва аз намоиши маҳсули ҳунарҳои тасвирӣ мо хеле шодем. Барои он ки тариқи ин гуна намоишгоҳҳо ва муаррифии санъати асил мо табодули таҷриба мекунем ва бо ин васила аз ҳаёту рӯзгори ҳамдигар ҳарчи бештар ошноӣ пайдо менамоем. Масалан, имрӯз муаррифии асарҳои тасвирии рассомон аст. Ин гуна тадбир далолати он аст ки мо ҳам маскан, ҳам фарҳанг ва ҳампаймон ҳастем ва ривоҷу равнақи муносибатҳои фарҳангӣ барои мо бисёр азиз аст, зеро дар ин масир дастовардҳои назаррас пайваста ба қайд гирифта мешаванд. Мо ҷонибдори онем ки на танҳо имрӯз, балки оянда низ ин гуна тадбирҳо ривоҷ ёбанд ва мо яъне мардуми ба ҳамдӯст ҳамеша дар иртиботи қавӣ бошем. Тақдим etgan, bu yerda biz turli janrlarni ko'ryapmiz. дар ин рӯз бо бархурдорӣ аз намоиши асарҳои тасвирии Тоҷикистон ҳаводорони ин намуди санъат аз ҷумҳурии Қазоқистон низ ташриф оварда ба ҷаҳони бою зебои тахайюл ворид гардиданд. Мне очень понравились картины, прям не такие яркие, живописные, и видно, что художник вложил душу свою, эмоции свои, поэтому очень прекрасные картины. Я вообще в восторге. дар намоиши асарҳои тасвирии рассомони Тоҷикистон намунаи эҷодиёти тахайюли 6 рассоми тоҷик муаррифӣ гардид ки инъикоскунандаи фарҳанги бою пурғановат, табиати зебои Тоҷикистон, урфу одат ва дигар арзишҳои миллӣ буд. Дар доираи ин рӯзҳои фарҳангӣ намоиши асарҳои рассомони тоҷик таҳти унвони рангомезии Наврӯз баргузор гашта истодааст. Дар намоиши ин имрӯза зиёда аз 30 асари рассомони тоҷик ки бо сабку услуби гуногун эҷод шуданд ва асарҳои осори эҷоди рассомони арбоби ҳунари Тоҷикистон, шинохта ва маъруфи Тоҷикистон ва ҳамзамон рассомони ҷавон ба пешниҳоди ҳаводорони санъат, ҳамкасбон, ёру дӯстон пешниҳод шуда истодааст. равобити дуҷониба миёни Тоҷикистону Ӯзбекистон саҳифаҳои нави таърихиро соҳиб мегардад ки пайваста бо дастовардҳо ба қайд гирифта хоҳад шуд. иртиботи фарҳангӣ асоси дипломатияи фарҳангист. намоиши асарҳои тасвирии мусаввирони тоҷик дар ҷумҳурии Ӯзбекистон бинандагон ва ҳаводорони ин намуди санъатро ба умқи баде ворид кард. шаҳри Тошкент кохи миллии санъати кинои Ӯзбекистон. инак тадбири дигари муҳим ки дар заминаи рушду инкишоф ва таҳкими ҳамкориҳои фарҳангӣ миёни ду кишвар Тоҷикистону Ӯзбекистон роҳандозӣ гардид, рӯзҳои синамои Тоҷикистон дар Ӯзбекистон аст. дар маросими кушодашавии рӯзҳои синамои Тоҷикистон дар Ӯзбекистон аз таҷрибаи деринаи филмофарӣ ва иртиботи устувор дар ин самт хуса дастовардҳои назарраси ҳамкориҳо дар замони кунунӣ ки бо такя ба иродаи қавии роҳбарони ду давлат Тоҷикистон ва Ӯзбекистон натиҷаҳои назаррасро дуруст ёдоварӣ шуда дурнамо нек арзёбӣ гардид. ёдовар мешавем ки дар асоси равобити судманди дуҷониба бо пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев таҳия ва наворбардории филми ҳунарию таърихии муштарак доир ба дӯстии халқҳои тоҷику ӯзбек дар симои абармардони олами ирфонӣ Мавлоно Абдураҳмони Ҷомӣ ва Мир Алишери Навоӣ мавриди корбарӣ қарор гирифта. дар ин самт консепсияи филм таҳти унвони Дурахши Ахтарон Ҷомӣ ва Навоӣ омода ва сабт гардид. аз рӯи ин консепсия
филмноманависони ҳар ду ҷониб бо иштироки фаъоли олимону таърихнигарон ва синамогарони тоҷику ӯзбек филмномаи мукаммали ҳунарии муштарак дурахши ахтарон ҷомӣ ва навоиро таҳия намуданд. муаррифии филмҳои арзишманд ва тозаэҷоди бадеӣ синамогарони тоҷик дар кохи миллии санъати кинои ӯзбекистон баргузор гардида шумораи зиёди дӯстдорони санъати киноро бо намунаҳои беҳтарини синамои тоҷик шинос гардонид. хеле сарфарозам ки дар рӯзҳои фарҳангии тоҷикистон дар ӯзбекистон дар шаҳри Тошканд ҳузур дорам ва дар доираи ин рӯзҳо баргузории рӯзҳои кинои тоҷик ки бо 4 филми ҳунарии тоҷикистонро дар шаҳри Тошкент муаррифӣ мекунад қарор дорем. хеле заминаи хуб аст ки дар доираи сиёсати хиратмандонаи ду президентҳои кишвар як имконияте барои ҷавонон фароҳам омадааст. Тоҷикистон ва O'zbekiston xalqlarining муносибатҳои мардумони тоҷикистон ва ӯзбекистон бениҳоят риштаҳои таърихӣ дорад. дар замони муосир ин гуна анъанаҳо боз ҳам рушду такоммул ёфтанд ва дар заминаи иродаи қавӣ ва сиёсии роҳбарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Шавкат Мирзиёев равобити дуҷониба боз ҳам ба сатҳи сифатан нав расиданд, хосат дар соҳаи филмофарӣ. намунаи возеҳи ин оғози таҳия ва сабти филми бисёр таърихиву бадеии Абдураҳмони Ҷомӣ ва Алишери Навоӣ мебошад ки сабку услуби хосро дорост ва дар бораи дӯстии мардумони ду кишвар нақл мекунад. ин гувоҳи риштаҳои устувори фарҳангӣ аст. мо ифтихор дорем ки имрӯз рӯзҳои синамои тоҷикистон дар Ӯзбекистон баргузор мегарданд. ин маросим ҳаводорони зиёдро ҷамъ овард. баргузории рӯзҳои кинои тоҷикистон дар ӯзбекистон ба таҳкими робитаҳои фарҳангӣ байни ду мамлакат ва муаррифии дастовардҳои синамои миллӣ дар арсаи байналмилалӣ мусоидат менамояд. ҳамакнун номгӯи зиёди филмҳои гаронарзиши бадеӣ ва намунаи эҷодиёти синамогарони маъруфи тоҷик бо имконоти фароғ дар Ӯзбекистон чун фестивали кино барои ҳаводорон муаррифӣ мешавад. дар талоши ҳақиқат, зиндагӣ зебост ва муҳит дар шахс ба ин монанд имрӯз филмҳои зиёди тасвирӣ муаррифӣ ва намоиш дода шуд ки ба ҳаводорони санъати синамо илҳом ва рӯҳияи хос бахшид. рӯзҳои кинои тоҷикистон дар Ӯзбекистон хосат дар шаҳри Тошканд 24-25 март идома меёбад. Фахриддин Муҳаммадюсуф, Меврӯзи ҷумъа, Ӯзбекистон. имрӯз гурӯҳи хабарнигорони ҷумҳурии Қирғизистон дар доираи сафари худ ба ҷумҳурии Тоҷикистон бо фаъолияти шабакаҳои телевизионӣ ва истифодаи технологияи муосири соҳавӣ дар ин самт шинос гардиданд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. ҳайати меҳмонон нахуст аз студияҳои сабти овози хонаи радио ва студияи навтаъсиси кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо навтарин технологияи сабти садо ва шоу барномаҳо муҷаҳҳаз гардиданд дидан намуда дар хусуси раванди таҳияи барномаҳо ва шакли пешниҳоди онҳо маълумот гирифтанд. ҷараёни сабти шоу барномаи телевизионии Шабоҳан ки аз телевизиони Тоҷикистон пахш мегардад ба хабарнигорони кишвари дӯст писанд омад. Меня зовут Аймирим Назарова. Я корреспондент государственной телерадиокомпании ЛТР. Впечатление о программе «Шабохан» у меня просто невероятные, просто потому что я первый раз сама выступила. Студия современная, профессиональное оборудование. Все классно, все супер, мне очень сильно понравилось. сипас мубодилаи афкор байни рӯзноманигорони ду кишвар сурат гирифт. масъулини кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон доир ба таърихи бунёди хонаи радио ва ташкили студияи сабти садо маълумот дода изҳор гардид ки иттилоъ дар замони имрӯз хеле муҳим ва дорои арзиши баланд мебошад, аммо тарзи пешниҳод ва баррасии масъалаҳо дар хабару мақолаҳо аз хабарнигорон масъулияти бештареро талаб мекунад. дар ин замина истифодаи дурусти технологияи муосир ва шабакаҳои иҷтимоӣ дар фаъолияти имрӯзаи ҳар як расона аз дастовардҳои муҳими соҳа ба шумор мераванд. аз ин лиҳоз рӯзноманигорони тоҷик бо назардошти ин хусусиятҳо пайваста талош менамоянд то дар ҷаҳони имрӯзи иттилоот мавқеи сазоворо дошта бошанд ва бо таҳияи барномаҳои ҷолибу дидании фазои иттилоотии Тоҷикистонро фаро бигиранд. рӯзноманигорони тоҷику қирғиз дар хусуси тарзи пешниҳоди маводҳои интернетӣ ва хабару гузоришҳои фаврӣ изҳори назар намуда барои пур кардани фазои иттилоотӣ ва баррасии муҳимтарин масъалаҳое ки ба фаъолияти рӯзноманигорон
дахл дорад, назару андешаҳои худро баён намуданд. Бекмамат Асанбеков, журналист из Кыргызстана. Ну, мы в Таджикистане находимся уже несколько дней. Огромное количество самых ярких, самых лучших впечатлений. В первую очередь, это, конечно же, очень дружелюбные, гостеприимные, добрые люди, наши братья и соседи таджики, которые встретили нас очень тепло. Ну и, конечно, очень разнообразная, богатая программа, которую для нас подготовили. У меня очень хорошее впечатление о городе Душанбе. Я здесь впервые. Меня поразило, насколько здесь много зелени, парковых зон, очень широкие улицы, очень уютный и чистый город. Я думаю, что эти впечатления сохранятся очень надолго в моей памяти. сипас ҳайати хабарнигорони қирғизистон давоми рӯз ҳамчунин аз студияи телевизионии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон дидан намуданд. маврид ба тазаккур аст ки сафари хабарнигорони қирғизистон дар тоҷикистон то 27 март идома меёбад ва онҳо ҳамчунин мавзеъҳои таърихию фарҳангии шаҳри норак ва ноҳияи варзобро тамошо менамоянд. Сегодня мы находимся в университете туризма, и вот как только мы вошли, нас встретили очень хорошо. Ну, это было очень красиво, станцевали, и наш кыргызский танец тоже. Ну, спасибо за такой классный прием, это было очень приятно. А если говорить про сам университет, то это действительно очень-очень классно, потому что нам рассказали, что здесь получают не только одну профессию, да, за которую ты заплатил или ты намеревался получить, а в итоге вы сможете обучиться еще одной профессии, а по желанию и даже 2 профессиям. Я считаю, что это действительно очень хорошо. ҳадафи асосии сафар таҳкими ҳамкории иттилоотӣ ва густариши робитаҳои дӯстона байни Тоҷикистону Қирғизистон арзёбӣ мегардад. боздиди хабарнигорони қирғизистон дар тоҷикистон сафари ҷавобӣ буда онҳо дар ин муддат дар тантанаҳои ҷашни байналмилалии наврӯз дар дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар иштирок менамоянд. наврӯз ҷашни худшиносии миллӣ. наврӯз ҳамчун маҳбубтарин, қадимтарин ва зеботарин ҷашни мардумӣ дар домони табиати зебои кӯҳандиёри мо зуҳур карда, дар сарнавишти миллат ва тамоми меросбарони он бо ибтикороти созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақоми байналмилалӣ гирифт ва ба асолату воқеияти таърихӣ баргашта суннатҳои аҷдодии он барқарор гардиданд. имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои кишвар тантанаҳои ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар сатҳи баланд ҷараён дорад ки аз раванди баргузории он ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. пойгоҳи раёсати қувваҳои ҳарбӣ, ҳавоӣ ва мудофиаи зиддаҳавоии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон макони асосии баргузории чорабинии ҷашни низомиёни кишвар, кормандони вазорати мудофиа ва зерсохторҳои ин ниҳоди қудратӣ интихоб гардид. Ба ин муносибат дар гӯшаҳои алоҳида дастархони идонаи наврӯзӣ бо риояи анъанаҳои миллӣ ороста гардид, ки ҷолиби диққати ҳамагон буд. воқеан ҳар гӯшаи базмгоҳи наврӯзӣ ба таври зебову назаррабо оро ёфта буд. катбонувони ҳунарманд аз раёсату шӯъбаҳои вазорат ба рӯи хони наврӯзӣ таомҳои гуногуни миллӣ, нон ва маҳсулоти нонӣ, шириниҳои гуногун, ҳафтсину ҳафтшин, суманак, ҳунарҳои мардумӣ, либосҳои миллӣ ва дигар унсурҳои хоси наврӯзи байналмилалиро ба намоиш гузоштанд. дар гӯшаи дигар бошад миёни иштирокчиён чорабинии наврӯзӣ мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ аз қабили гӯштини миллӣ, банккашӣ ва дигар бозиҳои шавқовар доир карда шуд. наврӯз на танҳо як санъат дар тақвим, балки рамзи умед, покӣ, дӯстӣ ва эҳёи зиндагии инсонҳо дониста шуда, барои миллати тамаддунсозу соҳибфарҳанги мо рукни муҳими худшиносӣ, унсури ҷудоинопазирии фарҳангӣ ва нишонаи волои ҳуввияти миллӣ ба шумор меравад. роҳбарияти вазорати мудофиа зимни баромади худ қайд намуд, ки маҳз дар даврони соҳибистиқлолии кишвари азизамон бо кӯшишу талошҳои бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҷонибдории як қатор кишварҳои дигар наврӯз мақоми байналмилалиро касб намуд ва ҳамасола онро дар ҷаҳон бо номи тоҷикии наврӯз таҷлил менамоянд. қисмати барномаи фарҳангии омоданамудаи масъулини вазорати мудофиа бо шеъру оҳанги сарояндаҳои шинохта ва устодони санъати тоҷик оғоз гардида, ҳамчунин ҳунармандони ансамбли шарафи вазорати мудофиа бо суруду оҳангҳои баҳору наврӯз, модар ва ватану ватандорӣ, таъби хизматчиёни ҳарбӣ ва аъзои оилаи онҳоро болида гардониданд.
ҷашни байналмилалии наврӯз ҳамчун яке аз оинҳои қадимтарин ва арзишманди башарӣ бо хусусиятҳои инсондӯстона ва маънавии худ дар сатҳи ҷаҳонӣ эътироф гарда имрӯз ба ҳайси мероси гаронбаҳои фарҳанги умумии инсонӣ пазируфта шудааст. Ин ҷашни аҷдодӣ бо талқини некию накӯкорӣ, сулҳу дӯстӣ, шодию нишод ва умед ба фардои нек ҷойгоҳи хоса дар қалби мардумони ҷаҳон дорад. дар яке аз қисмҳои ҳарбии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ бо иштироки роҳбарият, меҳмонон аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ва ҳайати васеъ афсарону сарбозон дар фазои тантанавӣ бо шукӯҳу шаомати хос таҷлил гардид. дар оғози чорабини меҳмонон аз дастархони идона ки аз ҷониби хизматчиёни ҳарбӣ бо риояи тамоми суннату анъанаҳои миллӣ ороста гардида буд, боздид ба амал оварданд. дастархони наврӯзӣ бо таомҳои миллӣ, шириниҳо ва рамзҳои хоси ин ҷашн оро ёфта таҷассумгари фарҳанги ғанӣ ва меҳмоннавозии мардуми тоҷик буд. ҳамзон бахши варзишии чорабинӣ бо баргузории бозиҳои миллии мардумӣ аз қабили гӯштингирӣ, дастхобонӣ, бандкашӣ ва дигар мусобиқаҳои анъанавӣ байни сарбозону ҷавонон ҷараён гирифт. ин мусобиқаҳо дар рӯҳияи рақобати солим баргузор гарда боиси болидагии хотири иштирокдорон ва тамошобинон шуд. зимни чорабинӣ идона таъкид гардид ки ҷашни Наврӯз дар замони истиқлоли давлатӣ бо дастгирӣ ва сиёсати фарҳангпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешрои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон эҳёи тоза ёфта ба яке аз рамзҳои муҳими худшиносии миллӣ, ваҳдати ҷомеа ва пайванди наслҳо табдил ёфтааст. Наврӯз ҳамчун ҷашни таърихӣ ва маънавӣ дар таҳкими сулҳу субот, ҳамдигарфаҳмӣ ва густариши арзишҳои волои инсонӣ нақши муосир дорад. расму оинҳои он фарҳанги ғанӣ ва тамаддуни қадимаи тоҷиконро инъикос менамояд. дар идомаи чорабинӣ барномаи рангини фарҳангии фароғатӣ бо иштироки ҳунармандон пешкаши ҳозирин гардид ки сурудҳои васфи баҳор, наврӯз, сулҳ ва дӯстиро тараннум мекарданд. фазои идона бо шодию нишод, рақсу суруд ва ҳамдилии иштирокдорон ранги тоза гирифта рӯҳияи ватандӯстӣ ва ифтихори миллиро боз ҳам тақвият бахшид. таҷлили бошукӯҳи Наврӯз дар қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон бозгӯи эҳтироми амиқ ба арзишҳои миллӣ ва талошҳои пайваста ҷиҳати ҳифзу гиромидошти мероси фарҳангии ниёгон мебошад. наврӯз ҷашни эҳёи табиат, бедории замин ва тавлиди сабзию шукуфоист. ин суннати кӯҳан ки имрӯз бо номи Наврӯз дар сатҳи байналмилалӣ эътироф шудааст ва аз ҷониби ЮНЕСКО ба феҳристи мероси ғайримоддии башарият ворид гардидааст, дар асл паёми равшан дорад. имрӯз дар Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии ҷумҳурии Тоҷикистон Наврӯзи ҷаҳонишуда бо риояи тамоми оину суннатҳои некаш таҷлил гардида, масъулини кумита иброз доштанд ки Наврӯз яке аз маҳбубтарин ҷашни таърихии миллати тоҷик буда, ҳамчун рамзи офариниши ҳаёт, оғози зиндагии тоза ҳамасола бо шукӯҳ таҷлил гардида, мардуми мо ҳамчун эҳёи нуру зиё ва файзу баракат қудуми сабзашро бесаброна интизорӣ мекашанд, зеро дар фарҳанги наврӯзӣ тозагию озодагӣ, шинондани ниҳол, ҳифзи замину об ва эҳтиром ба ҳама неъматҳои табиӣ ҷойгоҳи хос дорад. ин аст ки дар айёми Наврӯз мардум ба домони саҳро ва соҳили рудхонаю марзҳои сабзу гулпӯш баромада 35-умин баҳори соҳибистиқлолиро бо муҳаббат ва саодату хушҳолӣ истиқбол мегиранд. аз дастархони густурдаи корхонаҳои зертобии кумита, шодии кӯдакон ва шукргузории занону бонувон аз давлати ободу амн бармеомад ки ҳамагон аз сарсабзию озодагии Наврӯзи оламафрӯз умеди шукуфоӣ бештар доранд. наврӯз ба ҳар яки мо меомӯзад ки ҳар қатраи об муқаддас аст, ҳар дарахти сарсабз рамзи ҳаёту
ва шудани ҳар мухчаи гул паёми умед аст. дар фарҷоми барномаи наврӯзӣ барои ороиши беҳтарин дастурхони наврӯзӣ, беҳтарин таоми миллӣ ва бозиҳои миллӣ сипосномаву тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. барномаи мукаммали фарҳангӣ ки аз сурудҳои дилнишини наврӯзӣ, рақсҳои зебои гулдухтарони чаканпӯш зери оҳангҳои хушнавои баҳорӣ иборат буд, рӯҳияи иштирокдоронро болида сохта шукӯҳи ин ҷашнро дучанд гардонид. ҷашни байналмилалии наврӯз бо шукӯҳи шаомати хоса дар ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе таҷлил гардид. ин иди бостонӣ ки рамзи эҳёи табиат, покизагӣ ва оғози зиндагии нав маҳсуб меёбад, бо иштироки васеъи сокинон, меҳмонон ва намояндагони касбу кори гуногун баргузор шуд. боғи фарҳангиву фароғатӣ ба номи Садриддин Айнӣ бо парчами давлатӣ, шиорҳои идона ва ороишоти миллӣ зебу зинат ёфта, фазои воқеан идонаро фароҳам оварда буд. сокинон бо либосҳои миллӣ ва табби болида ба макони баргузории чорабинӣ ҳозир шуданд. ҳамзамон намоиши ҳунарҳои мардумӣ ташкил гардида, ҳунармандон маҳсули дастони худро аз қабили гулдӯзӣ, заргарӣ, куловгарӣ ва дигар ҳунарҳои қадимаро пешкаши тамошобинон намуданд. инчунин гӯшаҳои махсуси таомҳои миллӣ аз ҷумла суманак, ош ва дигар ғизоҳои суннатӣ ба маърази тамошо гузошта шуда буд. бахши муҳими чорабинӣ мусобиқаҳои варзишӣ ва бозиҳои миллиро дар бар мегирифт. ин гуна чорабиниҳо ба таҳкими рӯҳияи ватандӯстӣ ва тарғиби тарзи ҳаёти солим мусоидат менамоянд. сокинони ноҳияи Исмоили Сомонӣ иброз доштанд ки Наврӯз барои онҳо на танҳо иди баҳор, балки рамзи ваҳдат, дӯстӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ мебошад. онҳо изҳори умедворӣ намуданд ки чунин ҷашнҳо дар оянда низ бо шукӯҳи бештар баргузор мегарданд. зимни чорабинии идона масъулини кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз арзишҳои волои ин мероси фарҳангӣ ёдовар шуданд. иброз гардид ки Наврӯз на танҳо ҷашни миллии тоҷикон, балки иди дӯстиву ҳамдигарфаҳмии тамоми башарият мебошад. ба таъкиди иштирокчиёни чорабинӣ, Наврӯз яке аз кӯҳантарин ва бузургтарин ҷашнҳои миллии мардуми тоҷик ба ҳисоб рафта, таърихи чандин ҳазорсола дорад. ин ҷашни бостонӣ ифодагари арзишҳои миллӣ, суннату оинҳои ниёгон ва фарҳанги ғании тоҷикон буда, дар тӯли асрҳо аз насл ба насл гузашта то ба рӯзгори мо расидааст. барномаи фарҳангии идона бо иштироки ҳунармандони маъруф ва ҳаваскорони ноҳия рангоранг ва хотирмон буд. сурудҳои миллӣ, рақсҳои суннатӣ ва саҳнаҳои театрӣ аз анъанаҳои наврӯзӣ диққати тамошобинонро ба худ ҷалб намуданд. ҳунармандон бо иҷроҳои ҷолиб фазои идонаро боз ҳам гармтар гардониданд. бо ҳамин таҷлили ҷашни Наврӯз дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ бо барномаи пурмазмун ва фазои гарму самимӣ ба анҷом расид. дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе низ ҷашни байналмилалии Наврӯз бо шукӯҳи хоса ва иштироки густурдаи мардум баргузор гардид. чорабинии идона бо риояи анъанаҳои қадима ва унсурҳои фарҳанги миллӣ баргузор шуда ба як ҷашни воқеан фаромӯшнашаванда табдил ёфт. майдони баргузории ҷашн бо рамзҳои наврӯзӣ аз ҷумла ҳафтсин ва ҳафшин, гулҳои баҳорӣ ва унсурҳои миллӣ оро дода шуда буд. ин манзараи зебо табби ҳар як иштирокчиро болида мегардонд. яке аз ҷолибтарин бахшҳои чорабинӣ намоиши ҳунарҳои мардумӣ буд. ҳунармандони маҳаллӣ маҳсули эҷодиёти худро ки таҷассумгари фарҳанги ғании тоҷикон мебошад ба намоиш гузоштанд. меҳмонон имкон пайдо карданд ки аз наздик бо ҳунарҳои миллӣ шинос шаванд. инчунин дар доираи ҷашн мусобиқаҳои варзишӣ ва бозиҳои миллӣ баргузор шуданд. ҷавонон бо шавқу рағбат дар ин мусобиқаҳо иштирок намуда маҳорати худро нишон доданд. ин тадбирҳо барои ҷалби ҷавонон ба варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим мусоидат менамоянд. гӯшаҳои таомҳои миллӣ низ диққати махсусро ба худ ҷалб намуданд. суманак ки рамзи асосии Наврӯз мебошад, дар дегҳои калон омода гардида буд. ҳамчунин дигар таомҳои миллӣ низ пешниҳоди иштирокчиён гардид. зимни чорабинӣ иброз гардид ки Наврӯз барои онҳо ҷашни умеду орзуҳои нав буда, ҳар сол онро бо шодиву нишод истиқбол мегиранд. онҳо чунин чорабиниҳоро омили муҳими таҳкими дӯстӣ ва ҳамбастагӣ арзёбӣ карданд. барномаи фарҳангӣ аз қисматҳои ҷолиб иборат буд. ҳунармандони шинохта ва гурӯҳи ҳаваскорон бо суруд ва рақсҳои дилнишин баромад намуда хотири ҳозиринро шод гардониданд. саҳнаҳои театрӣ аз расму оинҳои наврӯзӣ аз ҷумла омодасозии суманак ва истиқболи баҳор хеле ҷолиб пешкаш гардиданд. бо ҳамаи таҷлили ҷашни Наврӯз дар ноҳияи Шоҳмансур дар фазои гарму идона анҷом ёфта, дар дили иштирокчиён хотироти нек боқӣ гузошт.
дар донишгоҳи аграрии тоҷикистон ба номи шириншоҳ шоҳтемур чорабинии бошукӯҳу тантанавӣ бахшида ба ҷашни наврӯз бо ибтикори вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон, академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон ва тамоми муассисаву ташкилотҳои сохтории соҳа бо шукӯҳу шаҳомати хоса баргузор гардид. дар ин чорабинии идона масъулини вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон, намояндагони корпуси дипломатӣ, шарикони рушд, олимону мутахассисони соҳаи кишоварзӣ ва теъдоди зиёди меҳмонон иштирок намуда аз муҳити идонаи наврӯзӣ ва барномаи рангини фарҳангӣ боздид намуданд. ҷашнгоҳ бо тамоми унсурҳои хоси наврӯзӣ оро дода шуда фазои воқеан идона ва зебо фароҳам оварда шуда буд. аз ҷумла дастурхони наврӯзӣ бо анвои гуногуни таомҳои миллӣ, гӯшаҳои ҳунарҳои мардумӣ, намоиши либосҳои миллӣ, инчунин муаррифии дастовардҳои илмӣ ва кишоварзӣ диққати иштирокдоронро ба худ ҷалб намуд. таъкид карда шуд ки мардуми тамаддунофари тоҷик ин ҷашни аҷдодиро тӯли ҳазорсолаҳо ҳамчун яке аз арзишҳои муҳими миллӣ ҳифз намуда онро аз насл ба насл мерос гузоштанд. зикр гардид ки моҳияти тарихиву фарҳангии наврӯз дар худ ғояҳои олии инсонӣ, саодату пирӯзӣ, ҳамдигарфаҳмӣ, ҳамзистии осоишта, накӯкориву созандагӣ ва эҳтиром ба табиатро таҷассум менамояд. ин ҷашн инсонҳоро ба дӯст доштани муҳити зист, ҳифзи захираҳои табиӣ ва қадршиносии неъматҳои зиндагӣ ҳидоят мекунад. дар идомаи чорабинӣ барномаи пурмазмуни фарҳангӣ манзури иштирокдорон гардонида шуд ки ба ҳозирин рӯҳияи идона бахшида эҳсоси ифтихори миллӣ ва арҷгузорӣ ба арзишҳои фарҳангии ниёгонро боз ҳам тақвият дод. ин лаҳзаҳо деҳаи пӯшинги ҷамоати деҳоти пӯшинги ноҳияи Данғарак қабои ҷашнӣ дорад. мардуми сарбаланди ин гӯшаи биҳиштии диёр бо шукӯҳу ҷалоли бепоён ҷашни аҷдодии худ наврӯзи байналмилалиро истиқбол гирифта истоданд. аз ин ҳама шукӯҳу шаҳомате ки мардум бо муҳаббати тамом истиқбол аз ин ҷашни ниёгони худ доранд, бешаку тардид гуфтан мумкин аст ки тоҷикон воқеан ҳам меросбарони асили ҷашни бостонии наврӯз ҳастанд. тантанаҳои наврӯзии ҳамоҳанг бо садои карнаю сурнай ки дар фазо танин меандохт гӯё мардумро ба як оҳанги умумӣ муттаҳид месохт. рақси духтарон бо либосҳои рангоранг, ҳаракатҳои ҳамоҳанг ва чеҳраҳои пурнур рамзи зебоӣ ва якпорчагии фарҳанг буд. пирони деҳа ки таҷрибаи зиндагиро дар дил доштанд, дар гӯшаҳои майдон нишаста аз арзишҳои наврӯзӣ қисса мекарданд, аз он ки чӣ гуна ин ҷашн мардумро ба дӯстӣ, бахшиш ва ҳамдигарфаҳмӣ даъват мекунад. дар ин чорабинии шукӯҳманди ҷашнӣ масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара ва меҳмонони зиёде иштирок намуда, нахуст аз оинҳои наврӯзӣ ки бо муҳаббати саршори сокинони деҳа омода гардида буд, дида намуда ба завқу салиқаи баланди занону бонувон баҳои баланд доданд. бошандагони деҳаи ободу зебои Пушинг миёни деҳоти ноҳия Наврӯзро аз ҳама аввал ва бо ҳамдиливу шодмонӣ истиқбол гирифтанд. ҳамчунин анъана ва таҷлили Наврӯзи хуҷастапай дар ин ҷо пеш аз ҳама аз тозакориҳои ҷои зисту гирду атроф, кандани ҷӯю заҳурҳо, шинонидани ниҳолҳои сояафкану самаровар, гулу бутаҳо ва омодасозии майдонҳо барои кишту кори баҳорӣ оғоз ёфтанд. деҳаи мазкур чун дигар гӯшаҳои диёр аз Наврӯз то Наврӯз бо файзу баракати истиқлолият ва суботи пойбарҷои кишвар зебову шукуфотар мегардад. Наврӯз на танҳо ҷашни баҳор, балки рамзи ваҳдат, дӯстӣ ва эҳтиром ба арзишҳои миллӣ мебошад. ҳамин аст ки сокинони деҳаи Пушинг бо нигоҳ доштани анъанаҳои ниёгон ин ҷашни бузургро бо шукргузорӣ ва эҳтироми хоса таҷлил намуданд. дар чорабинии барпо намудаи сокинони деҳа ки аз фалсафа ва моҳияту ҳикмати инсонгарои ҷашни байналмилалии Наврӯз иборат буд, мардум шоду масрур аз намоишгоҳи ҷашнӣ дидан карда, зери савту навои баҳорӣ рақсу шодмонӣ карданд. ای ارغوان روزگار، نوروز شد، نوروز شد.
ای عاشقان بیقرار نوروز شد نوروز شد. امروز در دهه آوازه‌داری پوشینگ جشن نوروز را با یک شکوه و شهامت خاص جشن میگیرند. من فخر از آن دارم که پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان جشن نوروز را جهانی گردانید. امروز لباس های ملی را که ما در بر میکنیم بیرون از تاجیکستان ما مشهور گشته است. ما ساکنان دهه پوشینگ در این جشن دختران کرته های ملی به بر کرده و ساکنان این دهه تمام آرایش های ملی را مهیا کردند. هر روزتان نوروز باد، نوروزتان فیروز باد. از این همه احترامی بلند و استقبال گرم و صمیمی ساکنان دهه نسبت به این جشن اجدادی گفتن ممکن است که نوروز در پوشینگ نه تنها یک جشن است بلکه آن پیوند دل هاست، روح منور زندگی است، آن سرود ابدی طبیعت است که هر سال با صدای نو در قلب مردم طنین می اندازد. امروز در این صحنه نوروزی گلدخترکان با سر و لباس‌های ایدانه، کودکان باشد با شعر و ترانه‌های دلنشین در این جشنگاه نوروزی قرار دارند. میخوام که همیشه تاجیکستان ما خیلی صلح و آباد و دائما پرچمش پرافشان باشد. ضمن برآمد خود رهبریت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه دنقره تاکید داشتند که نوروز جهانی که در سرنوشت ملت تاجیک و تمام میراثبران آن نقش برجسته دارد همچون پدیده نوتکرار فرهنگی و عنصر تمدنی ملی در عین زمان جهانی شده اجدادمان در مسیر تاریخ تمام انسانیت را به سازندگی و آفرندگی برای ایجاد و بنیاد طرح نوی زندگی و تشبث و اقدام‌های تازه هدایت نموده است. در ادامه تنتنه‌های جشنی به مناسبت نوروز بین‌المللی در میدان ورزشی دهه چرابینی رنگین فرهنگی برپا گردید که در آن سرایندگان با سرود و ترانه‌های مرغوب که افاده‌گری رسم و آیین‌های نوروزی و وحدت و یگانگی کشور محبوب تاجیکستان بود، روحیه جشنی اشتراکداران را بالیده گردانیدند. پس از انجام برنامه رنگین فرهنگی مسابقه کشاد گوشتینی ملی که یکی از بازی‌های مشهور دوست داشته نوروزی میباشد دایر کرده شد که دایره وسیع پهلوانان کشور را از گوشه و کنار جمهوری به هم آورد. در مسابقه مذکور زیاده از 500 نفر پهلوانان سر از نورسان تا جوانان و کلانسالان میان هم رقابت نمودند. قوا آزمایی‌ها در وزن‌های مختلف صورت گرفته نیروسنجی‌های جالبی پهلوانان شناخته راه آنها را به دور نهایی وزن‌های خود هموار ساخت. قهرمانان کشور در وزن‌های وزنی نظر به دیگر پهلوانان گوشتینی خوب نشان داده مهارت پهلوانی خود را منظور تماشابینان گردانیدند. نیروسنجی میان سنگین وزن‌های مسابقه بسا جالب و پرهیجان دایر گردیده مهارت پهلوانی آنها از جانب مخلصان با کفکوبی‌های بردوام استقبال گرفته شد. در خاتمه با ورزشگران بهترین تحفه‌های ارزشمند از قبیل автомобил‌های سبک‌رو و دیگر هدیه‌ها تقدیم کرده شدند. قید کردن با مورد است که بهر تماشای مسابقه مذکور از تمام گوشه و کنار کشور مخلصان و هواداران این نوع زیبای ورزشی اجدادی جمع آمده بودند. همین گونه تنتنه‌های نوروزی در دهه پوشینگ جماعت دهاتی پوشینگ ناحیه دنقره با دایر نمودن آداب و رسوم زیبای نوروزی، سرور و شادمانی پیر و برنا، برنامه فرحبخش فرهنگی و برگزاری مسابقه پرشکوه گوشتینی ملی دایر و با تمنای همدلی و همبستگی مردم کشور و شکوفایی‌های هرچی بیشتری تاجیکستانی صاحب استقلال به پایان رسید. با دمیدن صبح صادق ساکنان شرفمند شهر لیوکند با افروختن گلخن که رمز خاص جشن نوروز است و شادی و نشاط بی اندازه این جشن اجدادی را استقبال گرفتند. جوانان با افروختن گلخن و رقص و خرسندی به این چاره‌بینی شکوه دیگر ضم نمودند. ملکه زیبای بهاری فایتون سوار نیز چون مژده‌رسان نوروز دلافروز از کوچه‌های شهر لیوکند گذر کرده همگان را از آمدن نوروز خبر می‌کرد. آنها شادی و خرسندی کنان با آهنگ‌های دلنشین و آرزوهای نیک رقص و بازی کرده همگان را از آمدن نوروز خبردار کردند. گلدختران زیبا به تن لباس ملی ارج گذارانه به تاریخ و تمدن عالم شمول خویش هر یک مژده‌رسان نوروز بودند.
ساکنان و کارمندان کسب و کار گوناگون شهر لیوکن یکدلانه و با چهره بالیده سرجم شده نوروز بین المللی را در فضای آرام و آسوده کشور با شکوه و شهامت بی‌اندازه و دستاوردهای بی‌نظیر سال تجلیل نمودند. همگان با روح الهام تازه و شادی و فرح برای اشتراک در تنتنه‌های نوروزی جانب بزمگاه رسیپار بودند. ادامه باشکوه جشن بین المللی نوروز در میدان ورزشگاه شهر لیوکن با نمایش مال و محصولات، هنرهای مردمی، بازی‌های گوناگون ورزشی و برنامه باشکوه فرهنگی و فراوتی ادامه یافت. در این روز صحن ورزشگاه مرکزی شهر قبول ادامه داشته دستاورد کارخانه‌های صنعتی، خوراک‌های ملی، هنرهای مردمی، دستاوردهای ساحه کشاورزی، ورزش و معارف به نمایش گذاشته شد. در جمع تنتنوی نمایندگان حکومت جمهوری تاجیکستان، رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر لیوکن، سابقه‌داران مهنت، کارمندان کسب و کار گوناگون و ساکنان و فعالان اشتراک نمودند. در آغاز چهاربینی نمایش مال و محصولات، دستاوردهای اهل جماعت‌های دهات، تشکیلات و مؤسسه‌های شهر، عنعنه‌های نیک نوروزی، طعم‌های ملی و بازی‌های ملی ورزشی به نمایش گذاشته شد. ساکنان و مهمانان از هنر والای دوزندگی و گلدوزی، طعم‌های ملی هنرمندان شهر شناس شدند. در گوشه دیگر از جانب ساکنان و کارمندان کسب و کار گوناگون جماعت‌های دهات شهر، خوراک‌های خاص نوروز بین المللی از قبیل سومنک، هفسین و هفشین و دیگر طعم‌های بهاری پیشنهاد گردیدند. نمایندگان حکومت جمهوری تاجیکستان و مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر از دستاوردهای ساکنان و خوانندگان، ورزشگران و نمایش سنت‌های خاص نوروزی، سر و لباس ملی، هنرهای مردمی دیدن کردند. در گوشه دیگر زنان و بانوان چیره‌دست شهر هنرهای دستی را معرفی نمودند. از نوروز تا نوروز در شهر لیوکن پیشروی‌های نظررس به عمل آمده. در این دوره در مرکز و دهات آن در دایره سیاست بنیادکارانه حکومت مملکت یک زمره انشاءات مهم خواجگی خلق ساخته به استفاده داده شدند. چون عنعنه خاص و نیک نوروز میان جوانان مسابقه‌های گوناگون ورزشی تشکیل کرده شد. پیش از آغاز برنامه رنگین کنسرتی نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر لیوکن تاکید کردند که منطق و فلسفه و ماهیت حکمت نوروز از دانش و خیرات، مهر و محبت، صلح و ثبات و شادی و نشاط عبارت بوده در طول هزار سالها برای مردم ما همچون عامل متحد کننده خدمت کرده است. نماینده حکومت جمهوری تاجیکستان ضمن سخنرانی تاکید نمودند که جشن نوروز بین المللی یکی از مراسم‌های پسندیده جهانیان بوده با صفت‌های بشردوستانه‌اش از جانب جامعه جهانی همچون دستاورد کم نظیر فرهنگی عمومی انسانی پذیرفته شده است و با خصوصیت‌های پسندیده‌اش که نیکو و نکوکاری، خرمی و خوشحالی، شادمانی و نشاط و سعادت و پیروزی را تلقین می‌کند مشهور عالم است. برای بالیدروهی اشتراکداران سزاوار و خوب و خاطرمان جشن گرفتن نوروز بین المللی از جانب اهل فرهنگ شهر لیوکن برنامه جالبی تئاتر کننده شده پیشنهاد گردید. تجلیل جشن نوروز بین المللی در ناحیه 5 با افتتاح یک زمره انشاءات آغاز گردید. ضمن افتتاح نماینده از حکومت جمهوری تاجیکستان در ناحیه 5 و مسئولین مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه شرکت نمودند. در این روز بخشیده به این جشن ملی در جماعت‌های دهات نمونه و آزادگان دو بنگاه طبی و یک درآمدگاه مورد استفاده قرار داده شدند. با نظرداشت دسترسی پیدا کردن ساکنان جماعت‌های دهات مذکور به خدمت‌رسانی‌های با صفت طبی در دهه ضربدار دهات نمونه بنگاه سلامتی مجهز با همه شرایط ضروری به استفاده داده شد. انشاءات مذکور با تشبث مقامات محلی و جلب شریکان رشد بنیاد یافته در جشن نوروز تحفه ارزشمند بهر ساکنان دهات ارزیابی می‌گردد. همزمان در این روز درآمدگاه دهه ظهوریان جماعت دهات آزادگان ناحیه که به تازگی بنیاد یافته است با اشتراک مهمانان و اهل دهه به استفاده عموم داده شد. اهل دهات مذکور با جانبداری از اقدام‌های سازنده حکومت مملکت بخشیده به جشن 35 سالگی استقلال دولتی و جشن نوروز عالم افروز در کارهای سازندگی حصه مناسب گذاشته. همزمان در این فضای جشنی یک بنگاه سلامتی زمانوی را نیز مورد بهره برداری قرار دادند. جهت باشکوه و در سطح بلند ادانه تجلیل نمودن این جشن نیاگانمان نوروز بین المللی ساکنان ناحیه با برنمودن لباس‌های زیبا و شینم ملی و با تشکیل کاروان نوروزی از نزد مقامات اجرایی حکومت دولتی تا مکان برگزاری چهاربینی امروزه که
варзишгоҳи марказии ноҳия муайян гардида буд, шоду хурсандона роҳпаймоӣ намуданд ки ин аз ҳисси баланди худшиносиву меҳанпарастӣ ва ҳифзу ҳимояи арзишҳои миллии онҳо дарак медиҳад. чун анъана миллати тоҷик дар ҳама иду ҷашнҳо ҳунару истеъдоди болои ҳунармандии хешро ба намоиш гузошта, аз соҳибҳунару бо фарҳанг будани ин миллати кӯҳанбунёд бозгӯӣ менамоянд. дар намоишгоҳи идонаи сокинони ноҳияи 5 дастоварду натиҷаҳои яксолаи заҳматкашони кишоварзӣ, маҳсули эъҷози кормандони ташкилоту идораҳои давлатӣ, ҷавонон ва варзиш ва хонандагону омӯзгорони муассисаҳои таълимии ноҳия пешниҳоди иштирокчиён гардид. дар доираи таҷлили бошукӯҳ аз ин ҷашни фархунда як қатор нафарони имконияташон маҳдуд бо тӯҳфаҳои идона ва чанд нафар навхонадорон бо шаҳодатномаи ақди никоҳ сарфароз гардонида шуданд. қобили зикр аст ки сокинони ноҳияи 5 дар соли 2025 ба натиҷаҳои назарраси меҳнатӣ ноил гашта, дар иҷрои дурнамои пешбинӣ гардида муваффақ шуданд. дар ин раванд дастоварду пешравиҳои дигар самту соҳаҳо баръало мушоҳида гардида, ҳамчунин саҳми сокинон дар ободониву дигар иқдомҳои бунёдкорона назаррас мебошад. идомаи таҷлили ҷашни наврӯз дар варзишгоҳи марказии ноҳияи 5 бо иштироки доираи васеъи сокинон ва кормандони касбу кори гуногун дар сатҳи баланд сурат гирифта, шодиву нишоти мардум расидан ба рӯзу соли нав ва ҷашни гирифтани ин рӯзи накӯ боз ҳам аз осудагиву оромии кишвар далолат медод. меҳмонон сокинони ноҳияро ба ин иди фархунда табрику таҳният гуфта, саҳми онҳоро дар соли 2025 барои пешрафту ободонӣ ва тарбияи дурусти фарзандон дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ муҳиму арзанда арзёбӣ намуданд. дар базмгоҳи имрӯзаи наврӯзӣ занону ҷавондухтарони ноҳия бо ба бар кардани либосҳои зебои миллӣ ба ҳусни чорабинӣ накҳати хосаеро эҳдо намуданд. рақсу сурудҳои ҳунармандони аҳли фарҳанги ноҳия бо омодагиву касбияти баланд баргузор карда шуд ки тамоми иштирокчиён бо як рӯҳияи болидаву идона дар базмгоҳи наврӯзӣ шодиву хушҳолӣ намуданд. ҷашни байналмилалии наврӯзро сокинони ноҳияи шаҳри Туз бо ифтитоҳи ду иншооти муҳими иҷтимоиву хизматрасонӣ ки бозгӯи идомаи корҳои созандагиву бунёдкорӣ ва таваҷҷӯҳи бештар ба беҳтар намудани шароити зиндагии сокинон мебошад, истиқбол намуданд. аз ҷумла дар маркази ноҳия таҳти унвони хонаи нон як маркази истеҳсоли маҳсулоти нонӣ ки бо ташаббуси соҳибкорони маҳаллӣ бунёд гардидааст ба истифода дода шуд. дар ин марказ чандин нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин гардида зиёда аз 15 намуди маҳсулоти гуногуни нонӣ омода карда мешавад. ин иқдом дар баробари фароҳам овардани шароити мусоиди хизматрасонӣ, инчунин барои муаррифии маҳсулоти нонии маҳаллӣ ба сокинон ва меҳмонони ноҳия мусоидат менамояд. ҳамзамон дар ҷамоати деҳотӣ ба номи Талбак Садриддинов бо саҳми соҳибкорони маҳаллӣ як маркази хизматрасонӣ мавриди истифода қарор дода шуд. маркази мазкур аз мағозаи фурӯши молҳои ниёзи мардум, дорухона, сартарошхона ва дигар намуди хизматрасониҳои зарурӣ иборат буда, барои сокинони маҳал шароити мусоиди дастрасӣ ба хизматрасониҳои рӯзмарраро фароҳам овард. бунёд ва ба истифода додани иншооти мазкур дар доираи омодагиҳо ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва тантанаҳои ҷашни байналмилалии наврӯз сурат гирифта, бозгӯи вусъат ёфтани корҳои созандагиву ободонӣ ва саҳми арзандаи соҳибкорон дар рушди иҷтимоиву иқтисодии ноҳия ба шумор меравад. дар ноҳияи шаҳри Туз ҷашни байналмилалии Наврӯз бо шукӯҳу шавомати хоса ва иштироки густурдаи сокинон, фаъолони ҷомеа, ҷавонон, намояндагони касбу кори гуногун ва дигар меҳмонон таҷлил гардид. ба истиқболи ин ҷашни фархунда дар тамоми гӯшаву канори ноҳия корҳои васеи ободониву созандагӣ, тозакориву кабудизоркунӣ анҷом дода шуда, муҳити зисти маҳалҳо ба тартиб дароварда шуд. майдонҳои идона бо шиору овезаҳои наврӯзӣ, гулҳои рангоранг, рамзҳои баҳорӣ ва унсурҳои миллии ороишӣ зебу зинат дода шуда, фазои идона ба чорабинӣ ҳусни хос бахшид. дар ҷараёни чорабинии бошукӯҳ намоиши васеи ҳунарҳои мардумӣ ва дастовардҳои сокинони ноҳия ташкил карда шуд. ҳунармандони маҳаллӣ маҳсули дастони худро аз ҷумла намунаҳои сӯзанидӯзӣ, гулдӯзӣ, кулолгарӣ, қолинбофӣ, чӯбтарошӣ ва дигар ҳунарҳои қадимаро ба тамошо гузоштанд. ин намоишгоҳҳо на танҳо маҳорати баланди ҳунармандонро инъикос менамояд, балки далели равшани эҳтиром ба мероси фарҳангии ниёгон ва идомаи суннатҳои миллӣ ба шумор мераванд. ҳамзамон дар доираи таҷлили Наврӯз намоиши дастовардҳои соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ баргузор гардид.
кишоварзони ноҳия намунаҳои гуногуни тухмии зироати кишоварзӣ, ниҳоли дарахтони мевадиҳанда ва дигар маҳсулоти соҳаи кишоварзиро пешниҳод намуданд. дар баробари ин гӯшаи махсуси табиати зинда ташкил гардида дар он гуногунии олами набототу ҳайвонот ба намоиш гузошта шуд, ки таваҷҷӯҳи иштирокчиён ва меҳмононро ба худ ҷалб намуд. дар ин намоишгоҳ техника ва таҷҳизоти муосири соҳаи кишоварзӣ пешниҳод гардида аз дастовардҳои ин соҳаи муҳими иқтисодӣ шаҳодат медод. инчунин дастовардҳои варзишгарони ноҳия муаррифӣ гардида ҷавонони фаъол ва варзишгарон бо медалу ифтихорномаҳои худ дар намоишгоҳ ширкат намуданд. бозиҳои суннатии наврӯзӣ аз ҷумла гӯштингирӣ, бандкашӣ ва дигар мусобиқаҳои варзишӣ фазои идонаро боз ҳам ҷолибу хотирмон гардонида боиси болидарӯҳии иштирокчиён гардид. дар гӯшаҳои алоҳидаи чорабинӣ хони наврӯзӣ ороста шуда бонувони ноҳия бо омода намудани таомҳои миллӣ аз ҷумла суманак, ҳавло, оши бурида ва дигар хӯрокҳои анъанавӣ суннатҳои неки наврӯзиро эҳьё намуданд. ин дастовардҳои идона рамзи фаровонӣ, баракат ва меҳмоннавозии мардуми тоҷик ба ҳисоб мераванд. наврӯз ҷашни накӯкорӣ ва эҳсони инсонӣ маҳсуб меёбад. бо риояи ҳамин анъанаи зебо дар доираи чорабинии наврӯзӣ ба як қатор оилаҳои ниёзманд кӯмакҳои моддӣ расонида шуд, ки ин иқдоми хайрхоҳона аз ҷониби сокинон бо хушнудӣ пазируфта шуд. чунин амалҳои нек ба таҳкими ҳамдигарфаҳмӣ, ҳамдилӣ ва дастгирии иҷтимоӣ миёни мардум мусоидат менамояд. аз ҷумла яке аз лаҳзаҳои хотирмони ҷашн баргузории тӯи арӯсиву домодии якчанд ҷуфти навхонадорон буд. ин маросими зебо дар фазои гарму самимии идона баргузор гардида ба навхонадорон шаҳодатномаҳои ақди никоҳ тақдим карда шуд. дар идомаи чорабинӣ намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, вилояти хатлон ва масъулини ноҳияи шаҳри Туз аз аҳамияти таърихиву фарҳангии ҷашни наврӯз ёдовар шуда таъкид намуданд, ки наврӯз ҳамчун ҷашни бостонӣ имрӯз ба яке аз рамзҳои муҳими худшиносии миллӣ табдил ёфтааст. محض با تشبوسی بواسطه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان این جشن نیاگان مقام بین المللی کسب نموده امروز در اکثر کشورهای جهان تجلیل می‌گردد. برنامه رنگین و مکمل فرهنگی تئاتری کنانیده شده که با اشتراک اهل فرهنگ و هوسکاران ناحیه پیشکش تماشابینان گردانیده شد، بخش دیگر جالب چاره‌بینی به شمار می‌رفت. در این برنامه صحنه‌های جالب و رمزی از انعنه‌های نوروزی، سرود و ترانه‌های دلنشین و رقص و هنرنمایی هنرمندان منظور گردیده زیبایی‌های بهار و شکوه نوروز را تجسم می‌کرد. با چنین روحیه بالیده و فضای گرم و صمیمی ساکنان ناحیه شهر توس جشن بین المللی نوروز را استقبال گرفته با آرزوهای نیک و امید به فردای درخشان به بهار نو قدم گذاشتند. نوروز همیشه رمز دوستی، وحدت و همدیگرفهمی، احیای طبیعت و آغاز زندگی نو برای هر یک انسان باقی میماند. در ناحیه دوستی ولایت ختلان جشن بین المللی نوروز با افتخار از تاریخ و تمدن عالمشمول ملت تاجیک و رعایت سنت‌های نیک و سازنده این جشن فرخنده جهانی تجلیل کرده شد. پیرو برنای ناحیه با روحیه ایدانه در نوروزگاه جمع آمدند تا نوروز فرخنده جهانی را با هم جشن بگیرند. در این چاره‌بینی جشنی از طرف مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه تشکیلات و مؤسسه ها و جماعت های دهات خانه ایدانه آراسته شده نمونه بهترین محصولات نانی و قنادی هنرهای مردمی از قبیل سبدبافی، کندکاری، سوزنی ها و نمودهای گوناگون بازی های ورزشی پیشنهاد کرده شد که همه این نشانه از تاریخ بای و غنی ملت تاجیک و رشد هنرهای ملی و مردمی در دوران صاحب استقلالی تاجیکستان می باشد. نماینده حکومت جمهوری تاجیکستان و رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه از تمام گوشه‌های خانه آراسته نموده نوروزی بازدید نموده تجلیل با شکوه این جشن فرخنده و با تمام رسم و آیین و سنت‌های انسانسازش احیا گردیدن آن را نشانه سیاست فرهنگ پرورانه پیشوای ملت محترم امام علی رحمان و تنتنه وحدت و همدلی معنی داد نمودند. در واقع استقلالیت، تلاش‌های دیپلماتی و فرهنگ پرورانه پیشوای ملت محترم امام علی رحمان
ва сарони кишварҳои ҳавзаи Наврӯз сабаб гардид ки Созмони Милали Муттаҳид Наврӯзро ҳамчун ҷашни байналмилалӣ эътироф намояд ва онро ба тақвими ҷаҳонӣ ворид созад. имрӯз Наврӯз бо шарофати ин сиёсат рамзи сулҳ, ҳамдигарфаҳмӣ ва ваҳдати тамаддунҳо гардида Тоҷикистонро ҳамчун кишвари ташаббускори фарҳанги башардӯстона муаррифӣ мекунад. дастархони идонаи ҳафтшину ҳафтсинро асосан маҳсулоти тару тозаи заминҳои ҳосилхези ноҳияи дӯстӣ ташкил медод, зеро ин ноҳия яке аз ноҳияҳои пешқадами кишоварзии мамлакат ба шумор рафта, сокинонаш ҳамасола бо меҳнати содиқона аз заминҳои ноҳия ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд. масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи дӯстӣ баъди дидан кардан аз хони идонаи Наврӯзӣ бо суханронии пурмуҳтаво баромад намуд. баъд аз он чорабинӣ бо шукӯҳи фарҳангӣ ва барномаи рангини ҳунарӣ пешниҳоди тамошобинон гардонида шуд. дар доираи таҷлили бошукӯҳи ҷашни байналмилалии Наврӯз дар ноҳияи Хуросон як қатор иншооти муҳими иҷтимоӣ ва инфраструктурӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд, ки ба беҳтар гардидани шароити зисти сокинон заминаи мусоид фароҳам меоранд. нахуст пули мошингузар байни ҷамоати деҳоти Ғалаобод ва маркази ноҳия шаҳраки Хуррамшаҳр ба истифода дода шуд. маврид ба зикр аст, ки қабл аз бунёди пул сокинони маҳаллӣ бахусус дар фаслҳои боронӣ бо мушкилоти ҷиддии убуру гузар рӯбарӯ мегардиданд. акнун бо мавриди истифода қарор гирифтани ин пул рафтуомади нақлиёт ва пиёдагардон осон гардида робитаи байни деҳот ва маркази ноҳия ба маротиб беҳтар шудааст. дар идома боз як иншооти муҳим бунгоҳи тиббӣ дар деҳаи шаршараи боғдори ҷамоати деҳоти Ғалаобод ба истифода дода шуд. ин муассисаи тандурустӣ бо дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ бунёд гардида барои сокинони деҳа шароити мусоиди дастрасӣ ба хизматрасонии тиббиро фароҳам меорад. акнун аҳолӣ метавонад бидуни тай кардани масофаҳои дур дар маҳалли зисти худ аз хидматрасонии аввалияи тиббӣ баҳра баранд. ҳамзамон корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар назди деҳаҳои ваҳдат ҷамоати шаҳраки Хуррамшаҳр низ ба анҷом расиданд. лоиҳаи мазкур аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ амалӣ гардидааст. гуфта мешавад, ки татбиқи чунин лоиҳаҳо дар доираи сиёсати созандагию бунёдкории роҳбарияти олии кишвар роҳандозӣ гардида ба рушди устувори минтақаҳо замина мегузорад. сипас чорабиниҳои идона бо баргузории барномаи бошукӯҳи фарҳангӣ дар маркази ноҳия идома ёфтанд. майдони асосии идона бо рамзҳои Наврӯз, гулҳои рангоранг, ҳафтсину ҳафтшин, парчамҳои миллӣ ва шиорҳои идона ороста шуда фазои воқеан идона ва фараҳбахшро ба вуҷуд оварда буд. дар гӯшаҳои гуногуни майдон намоиши дастовардҳои хоҷагии халқ, ҳунарҳои мардумӣ ва маҳсулоти кишоварзӣ ба роҳ монда шуда, ҳунармандон маҳсули дасти худро аз қабили чакан, гулдӯзӣ, қолинбофӣ ва дигар анъанаҳои миллиро пешкаши меҳмонон намуданд. инчунин дастархонҳои идона бо навъҳои гуногуни таомҳои миллӣ аз ҷумла суманак, оши палав, шириниҳо ва меваҳои хуш ороста шуда меҳмонон аз онҳо бозид ба амал оварданд. дар идома масъулин зимни суханрониҳои худ таъкид карданд, ки ин иди бостонӣ рамзи эҳёи табиат, дӯстиву ҳамдигарфаҳмӣ ва оғози корҳои ободонӣ ба шумор меравад. қисмати фарҳангии барнома бо иштироки ҳунармандони касбӣ ва ҳаваскорони ноҳия хеле рангину хотирмон баргузор гардид. ҳамзамон баргузории бозиҳои миллӣ аз ҷумла гӯштингирӣ, бандкашӣ ва дигар мусобиқаҳои варзишӣ боиси ҷалби таваҷҷӯҳи ҷавонон гардида ғолибон бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд. дар маҷмӯъ таҷлили ҷашни Наврӯз дар ноҳияи Хуросон бо шукӯҳу шаъомати хоса баргузор гардида бори дигар нишон дод, ки мардуми тоҷик бо эҳтиром ба арзишҳои миллӣ ва суннатҳои аҷдодӣ дар роҳи созандагиву ободонӣ қадамҳои устувор мегузоранд. имрӯзҳо дар гӯшаю канори вилояти Хатлон мардум аз ҷашни байналмилалии Наврӯз самимона истиқбол карда хони наврӯзӣ меороянду шодию хурсандӣ мекунанд. чунин як базми наврӯзӣ дар раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Бохтар дар фазои сулҳу оромӣ, суботи комили сиёсӣ ва рӯҳияи баланди идона бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил гардид. саҳни бинои раёсат ба муносибати ин ҷашни бузурги миллӣ бо рамзҳои наврӯзӣ
парчамҳо ва унсурҳои зебои ороишӣ зинат дода шуда муҳити идонаро боз ҳам ҷазобу дилнишин гардонида буд. гӯшаҳои гуногуни идона бо тарҳи хос омода гардида ҳар кадоме аз ғановати фарҳанги миллӣ ва суннатҳои қадимаи мардум шаҳодат медоданд. дастархонҳои наврӯзӣ ки бо анвои гуногуни таомҳои миллӣ, шириниҳои суннатӣ ва меваҳои тару тоза ороста шуда буданд, рамзи фаровонӣ, баракат ва файзу эҳсони зиндагӣ ба ҳисоб мерафтанд. дар қисмати тантанавии чорабинӣ масъулин кулли иштирокдоронро шодбош гуфта таъкид доштанд ки наврӯз аз қадимтарин ва писандидатарин ҷашнҳо дар рӯи олам аст. танҳо бо ташаббусҳои пайгиронаи сарвари давлат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷилои тоза пайдо кард ва имрӯз дар қатори мо сокинони мамолики дунё онро ҷашн мегиранд. имрӯз тавассути он кӯҳантарин суннатҳои аҷдодии мардуми мо аз нав эҳё мегарданд. қисмати фарҳангии чорабинӣ бо барномаи рангини ҳунармандон идома ёфт. садҳо номгӯи маҳсулоти дастӣ ба оростани хуни наврӯзӣ аз ҳифзу идомаи ҳунарҳои мардумӣ ва оинҳои гузаштаи пуифтихори миллати тоҷик дар ноҳияи Муъминободро собит мекунад. ин ҳунарҳо дар масири ноҳамвори таърих на танҳо нигоҳдорӣ, балки аз насл ба насл бо роҳи омӯзиш ба мерос гузаштанд. намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва хони пур аз нозу неъмати наврӯзӣ дар асл соҳибҳунар будани сокинони ноҳияи Муъминободро бозгӯ мекунад. намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти ноҳия ва дигар ҳайати меҳмонон зимни боздид аз намоиши молу маҳсулот ва дастовардҳои сокинон аз ҷумла таъкид доштанд ки ин нишони поштибонӣ аз дастурҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар масири ба ҷаҳониён муаррифӣ намудани фарҳангу тамаддуни миллати тоҷик буда садоқати мардуми дар ин самт нақш дошта ба миллату давлатро собит менамояд. ҳафсину ҳафшин, чодарҳои гулдузӣ, либосҳои миллӣ, маснуоти заргарӣ, кулолгарӣ, олатҳои аз чӯб ва мису оҳан сохта шуда дар маҷмӯъ дастранҷи аҳли заҳмат дар воқеаи диданӣ ва ҷолиби диққат буд. намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар оғози чорабинӣ таҷлил аз ин ҷашни фархундаро ки дар фазои сулҳу оромӣ сурат мегирад натиҷаи таваҷҷӯҳу талошҳои пешвои миллат дар масири расидан ба суботи сиёсӣ унвон намуд. дар идома аз ҷониби санъаткорони ноҳия барномаи фарҳангӣ пешниҳод шуд ки савту садо, шеъру тарона ва сурудҳои дилнишин сокинонро муттаҳид ва фарахмандии онҳоро афзун намуд. дар рӯзҳои таҷлили ҷашни ҷаҳонии наврӯз дар маҳаллаи тиллокони шаҳри хуҷанд бо иштироки муовини якуми сарвазири кишвар ҳоким Холиқзода майдончаи муосири варзишӣ ҷой барои истироҳату фароғати калонсолон ва бозии кӯдакон мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. ин тадбири муҳим ки дар идомаи корҳои созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо иқдоми соҳибкорони ватанӣ амалӣ карда шуд, барои фароҳам овардани шароити мусоид ҷиҳати машғул гардидан ба варзиш, истироҳати калонсолон ва фароғати кӯдакон нақши созгор дорад. иншооти мазкур бо назардошти талаботи замони муосир бо дарозии 40 ва паҳноии 20 метр бунёд гардида аз ин пас пайваста наврасону ҷавонони маҳаллаи тиллокони шаҳри хуҷанд ба варзиш, хусусан ба бозии футбол машғул мешаванд. дар шаҳри хуҷанд дар роҳи расидан ба ҳадафҳои муайяншуда дар баробари сохта ба истифода додани иншооти таъиноти истеҳсолию иҷтимоӣ, таъмиру навсозии роҳҳои мошингард низ дар меҳвари фаъолияти мақомоти маҳал қарор дорад. инак дар рӯзҳои таҷлили ҷашни наврӯзи оламафрӯз асфалткунии роҳи хиёбони ба номи Рифат Ҳоҷиев оғоз гардид. иттилоъ дода шуд ки паҳноии ин роҳ аз буриши хиёбони Исмоили Сомонӣ ба самти микроноҳияҳои 8-12 то 6 метр васеъ ва корҳои сабзу хуррамгардонӣ анҷом дода мешавад. ин иқдом имкон медиҳад ки танбашавии нақлиёт коҳиш ёбад ва рафтуомади сокинон осон гардад. ҳамзамон муовини якуми сарвазири кишвар дар идомаи тантанаҳои ҷашни наврӯз бо афсарону сарбозони қисмҳои низомии қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилӣ ва қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон воқеъ дар шаҳри Хуҷанд вохӯрӣ анҷом дод. таъкид гардид ки наврӯз яке аз қадимтарин ҷашнҳои мардуми тоҷик буда оғози соли нав айёми гузариш аз сармо ба гармӣ ва эҳёи табиат ба ҳисоб меравад. ин ҷашни бостонӣ дар тӯли ҳазорсолаҳо ҳамчун рамзи зиндагии нав, покизагӣ ва эҳёи рӯҳу ҷисм хизмат намуда дар фарҳанги мардуми тоҷик ҷойгоҳи хос дорад.
дар идома меҳмонон аз шароити хизмат дар қисмҳои низомӣ дидан намуда бо фаъолияти сарбозону афсарон аз наздик шинос шуданд. таъкид карданд ба маврид аст ки бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз дар қисмҳои низомии қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилӣ ва қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон воқеъ дар шаҳри хуҷанд барои сарбозону афсарони далеру шуҷои ватан дастурхони идона ороста шуда барномаи фарҳангӣ низ баргузор гардид. сокинони шаҳру диҳоти Исфара бо шукронаи давлати соҳибистиқлол, ваҳдати миллӣ, раванди босуръати маъракаи бунёдкориву созандагӣ ва гиромидошти суннатҳои неки аҷдодӣ, арҷгузорӣ ва ифтихор аз ин мероси бузурги миллӣ Наврӯзи байналмилалиро истиқбол ва ҷашн гирифтанд. Мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр баҳри дар сатҳи баланд баргузор намудани тантанаҳои наврӯзӣ барномаи васеи пурмаънӣ тарҳрезӣ намуд. Чорабиниҳои асосии наврӯзӣ бо ширкати меҳмонони сершумор дар гулбоғи ба номи Исмоили Сомонии маркази шаҳр сурат гирифтанд. Дар даромадгоҳи Наврӯзгоҳ дар раҳсию хаймаҳои идона бо риояи анъанаҳои миллӣ, суфраҳои наврӯзӣ ҳафтсину ҳафтчин ва таомҳои миллии хоси Наврӯз, шириниҳои миллӣ, суманак, маҳсулоти соҳаҳои саноату кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ аз қабили қолинбофӣ, бофандагӣ, сӯзанидӯзӣ, кулолгарӣ, зардӯзӣ, қуроқдӯзӣ ва гаҳворасозӣ ба намоиш гузошта шуда буданд. аҳли тантанаи ҷашни фархундии Наврӯзро намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти вилоятиву маҳаллии ҳокимияти давлатӣ бо ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ табрик намуда аз ҷумла тазаккур доданд, ки Наврӯз аз ҷашнҳои кӯҳани тоҷикон маҳсуб ёфта дар солҳои соҳибистиқлолӣ суннатҳои хосии наврӯзӣ эҳё гардида маҳз бо талошҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Наврӯз дубора дар сархати ҷашнҳои миллии тоҷикон қарор гирифт ва ба ҷашну сурури умумимиллӣ табдил ёфт. Саҳнаҳои наврӯзии ҷамшедӣ, таронаҳо дар васфи баҳору Наврӯз бо иштироки дастаҳои ҳунарии шаҳру диҳоти Исфара таҷассумгари нияту орзуву омоли сокинони Исфараи бостонӣ баҳри шукуфоӣ буд. маликаи баҳор бо пироҳани рамзӣ пайки наврӯзи байналмилалиро ба сокинони ноҳияи Зафаробод расонид. корвони наврӯзӣ ба кӯчаи марказӣ баромада ҳамагонро аз омадани ин ҷашни бостонӣ хабар дод. дар ноҳияи Зафаробод тантанаҳои таҷлили наврӯзи ҷаҳонӣ бо ифтитоҳи бинои иловагӣ дар назди корхонаи паррандапарварии ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Зарнисор шурӯъ гардид. бинои иловагӣ бо ибтикори соҳибкорони маҳаллӣ сохта шуда барои парвариши 35 000 сар мурғи гӯштӣ пешбинӣ гардидааст. зимни ифтитоҳ таъкид карда шуд, ки бинои иловагӣ дар доираи вусъат бахшидани корҳои созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардидааст. дар оянда низ ҷиҳати зиёд намудани саршумори парранда ва афзоиш додани ҳаҷми истеҳсоли гӯшти он дар назди корхона боз як бинои иловагии дигар бунёд карда мешавад. Зафаробод яке аз ноҳияҳои пахтакори вилояти Суғд ба ҳисоб меравад. дар ин рӯз ба кишти пунбадонаи зери плёнка оғоз бахшида шуд. хоҷагидорон аз тухмиҳои хушсифати ба иқлим мутобиқ кишт карданд, ки то дар оянда тавонанд ҳосили фаровони пахта гиранд. макони баргузории тантанаҳои ҷашни наврӯзиро иштироки фаъолонаи сокинони касбу кори гуногун ва намоиши анъанаҳо ва расму оинҳои неки наврӯзӣ ва дастоварду муваффақиятҳои тамоми соҳаҳои ноҳия шаҳомат бахшида буд. масъулони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вилояти Суғд ва ноҳияи Зафаробод дар рӯзи ҷашни Наврӯзи оламафрӯз иштирок карда аз дастоварду комёбиҳои заҳматкашони ноҳия дидан карданд. дар ин рӯз аз ҷониби бонувон анъанаҳо ва рукнҳои хоси наврӯзӣ ба намоиш гузошта шуд. хӯрокҳои миллии ба ҷашни Наврӯз хос дастовардҳои донишҷӯёни коллеҷҳо ва хонандагони муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳия қисми муҳими чорабинии идонаро ташкил медод. сокинон ҷашни Наврӯзи ҷаҳониро дар муттаҳидӣ бо риояи тамоми расму оин, рукнҳои аслӣ ва ҷовидонааш, ки моҳиятан инсонпарварию ҳувиятсоз аст, дар сатҳи баланд таҷлил карданд. ташкили мусобиқаҳои варзишӣ аз қабили гӯштини миллӣ,
футбол, дастхобонӣ ва дигар тадбирҳои солимгардонӣ аз риоя ва ба ҷо овардани анъанаҳои наврӯзӣ шаҳодат медод. аз сарчашмаҳои таърихӣ бармеояд ки наврӯз яке аз қадимтарин ҷашнҳои фарҳангии мардуми тоҷик ба шумор рафта, рамзи эҳёи табиат, оғози зиндагии нав, дӯстӣ, сулҳ ва ҳамдигарфаҳмии мардумон ҷавҳари фалсафии онро ташкил медиҳад. намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, вилояти Суғд ва ноҳияи Зафаробод зимни суханронӣ таъкид карданд ки бо ташаббус ва сиёсати фарҳангпарваронаи президенти мамлакат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди фарҳанг, эҳёи дубораи ҷашнҳои миллӣ бахусус Наврӯз дар Тоҷикистон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардида, анъанаҳои миллӣ, расму оинҳои неки ниёгон, урфу одат ва суннатҳои қадимаи миллати тоҷик дубора эҳё гардиданд. ин аст ки Наврӯз дар саросари мамлакат бо иштироки васеъи мардум баргузории барномаҳои фарҳангӣ, намоиши ҳунарҳои мардумӣ, таомҳои миллӣ ва бозиҳои суннатӣ таҷлил карда мешавад. ин ҳама ба таҳкими ҳисси ватандӯстӣ, ифтихори миллӣ ва арзшгузорӣ ба мероси фарҳангии ниёгон мусоидат менамояд. намоиши барномаи фарҳангӣ ки тараннумгари Наврӯзу баҳор ва таҳкимбахши дӯстию муттаҳидӣ буд, пешниҳоди иштирокчиёни ҷашни Наврӯзи ҷаҳонӣ гардонида шуд ки хурду бузург канори ҳам фараҳмандӣ карданд. қабл аз оғози чорабинии бошукӯҳи идона бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз дар яке аз қисмҳои ҳарбии шаҳри Истаравшан дар доираи эълони соли вусат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ иншооти ҷашнӣ мавриди истифода қарор гирифт. иншооти мазкур аз толори маҷлисгоҳи афсарон ва отоқи шустушӯй иборат мебошад. дар идома бо мақсади дар сатҳи баланд ва сазовор истиқбол гирифтани ҷашни байналмилалии Наврӯз дар қисми ҳарбӣ бо иштироки афсарону сарбозони далеру шуҷоъ чорабинии бошукӯҳи идона баргузор гардид. дар чорабинии мазкур масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Истаравшан ҳозиринро ба муносибати иди Наврӯзи оламафрӯз табрику таҳният намуданд. ба ифтихори ин ҷашни бузург саҳни қисми ҳарбӣ бо шиору овезаҳои тараннумгари сулҳу ваҳдат ба ҷашни Наврӯз оро ёфта, ҳамзамон дастархони идона бо таомҳои миллии ҳафтсину ҳафтчин ва шириниҳои наврӯзӣ ороста гардид. зимни чорабинии мазкур масъулин иброз намуданд ки имрӯзҳо ҷашни Наврӯзро на танҳо дар доираву фазои минтақаҳои муайян, балки дар тамоми ҷаҳон мешиносанд, ҷашн мегиранд ва онро як порае аз рукну фарҳанги миллати тоҷик эътироф мекунанд. илова бар ин аз ҷониби созмонҳои байналмилалӣ эътироф шудани Наврӯз ба ҳайси як ҷашни бошукӯҳи таърихи миллатҳои алоҳида, ин қабл аз ҳама шинохти фарҳангу тамаддуни мардуми тоҷик ба шумор меравад. боиси хурсандӣ мо сарбозон аз он аст ки имрӯз дар қисми ҳарбӣ иди Наврӯз бо шукӯҳи баланд ва бо тамоми анъанаву суннатҳо таҷлил гардида истодааст. ҳар куҷо анҷумани Наврӯз аст, Тоҷикистон ватани Наврӯз аст. изҳор бояд дошт ки ба муносибати ҷашни Наврӯз дар қисми ҳарбии мустақар дар шаҳри Истаравшан ҳамчун рамзи ғамхории давлату ҳукумат дастархони идона ороста гардид ки он аз таомҳои гуногуни серғизо, шириниҳо, меваҷот ва дигар нозу неъматҳо иборат буд. наврӯзи хуҷасапайро сокинони ноҳияи Спитамин бо шодию нишод ва пайки хушӣ аз дастовардҳои соҳибистиқлолии мамлакат истиқбол гирифтанд. дар макони баргузории чорабинии тантанавӣ, хиёбони ба номи Спитамин ва боғи фарҳангӣ фароғатии ноҳия, ҳазорҳо нафар сокинони касбу кори гуногун аз 6 ҷамоати деҳоти ноҳия дар фазои озоду обод ва файзи сулҳу ваҳдати пойдор бо чеҳраҳои шоду масрур ҷамъ омаданд. дар ноҳияи Спитамин чун таомули гузаштагон, Наврӯз айёми баҳор, оғози кишту кор ва фасли хуррамию шодӣ барои сокинон аст. заминҳои корами ҳудуди ноҳия барои ривоҷи кори марди деҳқон, фаровонии дастурхон ва манбаи пешбурди зиндагӣ ба ҳисоб рафта, аз ин лиҳоз дар чорабинӣ ба муносибати ҷашни Наврӯз намояндагони ҷамоати деҳот, хоҷагоҳи кишоварзӣ, ҳунармандон, кадбонуҳо дар растаҳои намоишӣ нону хӯришҳо, хӯрокҳои миллӣ аз ҳосили заминҳоро омода карда, дар гӯшаҳои алоҳида маҳсули ҳунар, гулдӯзию зардӯзӣ, кашидадӯзӣ ва намунаи шуғли хоҷагидорӣ, тухмию олоти кишоварзиро ба намоиш гузошта, ин ҷашни миллию ҷаҳониро бо шукӯҳи хоса истиқбол намуданд. рақсу сурудхонӣ, таманниёти идона ба якдигар, эҳдои меҳру садоқат ва чеҳраҳои шукуфон бозгӯи ифтихору фараҳмандии ҳамагон аз давлати соҳибистиқлолии Тоҷикистон аст. суманакпазию таронаҳои наврӯзӣ сароии занону духтарон, гулгардонӣ, ороиши дастурхони идона бо ҳафтсину ҳафтчин, баргузории мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ, пешниҳоди намунаи кори ҳунармандӣ, рақсу шодмонӣ ва амсоли инҳо зеббахши чорабиниҳои наврӯзӣ, баёнгари шодию хурсандии ҳамагон аз ҷашни миллию ҷаҳониро бозгӯ мекард.
дар чорабинии идона намояндаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғ ва масъулини ноҳияи Спитамин зимни шодбошии сокинон аз асолату бузургӣ ва оинҳои неки ҷашни ҳамагонӣ ёдовар шуда таъкид доштанд ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти роҳбарии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ба даст овардани соҳибистиқлолии мамлакат ва ҳифзи фарҳангу арзишҳои миллӣ ки ҳадафи он сарҷамъию муттаҳидӣ, тарғиби инсондӯстӣ ва раҳнамо ба зиндагии шоиста аст, таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуданд. ва ин аст ки Наврӯз аз ҷашни миллӣ ба ҷашни ҷаҳонӣ табдил ёфта, мақому эътибори он дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун оини некию росткорӣ боло рафта, имрӯз дар тамоми дунё Наврӯз ҷашн гирифта мешавад, ки фахри тоҷикони дунё мебошад. бо чунин таманниёти нек Наврӯзи ҷаҳонӣ дар ноҳияи Спитамин ҷашн гирифта шуд ва дар барномаи фарҳангӣ, таманниёт, шеъру таронасароӣ, ташкили бозиҳои миллӣ, мусобиқаҳои варзишӣ ва тантанаҳои идона шукӯҳи нав бахшид. ташкили корвони наврӯзӣ муждарасон аз ҷашни байналмилалии Наврӯз аст. шаҳраки Меҳрон, маркази ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ макони баргузории чорабинии ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ қабои идона дошт ва сокинон барои таҷлили ин ҷашни бостонӣ сарҷамъ шуданд. сокинони ин ноҳияи дурдаст низ ба расму оин ва анъанаоти Наврӯзи байналмилалӣ арҷ гузошта ҷашни бостониро дар сатҳи баланд истиқбол намуданд. аз ҷониби сокинон хони идона ороста гардида анъанаҳои наврӯзӣ чун нишон аз таърихи бою пурғановати миллати тоҷик ба намоиш гузошта шуд. аз ҷониби ҷавондухтарон тадбирҳои фарҳангӣ ки расму оинҳои неки наврӯзиро инъикос мекард ташкил карда шуд. бояд гуфт ки оинҳои ин ҷашн фарҳанги рӯзгордориро талқин менамояд. омода намудани хӯрокҳои миллӣ ба хусус ҳафтсину ҳафтшин ва дигар таомҳои ба ҷашни Наврӯз алоқаманд рамзи эҳтиром ба анъанаҳои миллӣ мебошад. дар хони оростаи сокинони меҳнатдӯсти ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ расму оинҳои неки Наврӯз ки аз таърихи бостон то имрӯз ба ёдгор мондаанд, баёнгари арҷгузорӣ ба гузаштаи пурифтихори миллати соҳибтамаддуни тоҷикро шаҳодат медод. масъулон дар тантанаҳои ҷашни Наврӯз иштирок карда аз дастоварду муваффақиятҳо ва ташкили маҳфилу мусобиқаҳои варзишӣ дидан карда ба маҳорати катбонуҳо ва занони ҳунарманд ки дар эҳёи оинҳои наврӯзӣ нақши муҳим доранд баҳои баланд доданд. масъулон зимни суханронӣ таъкид карданд ки дар шароити ҷаҳонишавӣ ҳифз ва рушди арзишҳои фарҳангии миллӣ яке аз вазифаҳои муҳими давлат ва ҷомеа ба шумор меравад. миллати тоҷик дорои таърихи кӯҳан ва фарҳанги ғанӣ буда давоми ҳазорсолаҳо анъанаҳо, оинҳо ва ҷашнҳои миллиашро ҳифз намудааст. яке аз чунин ҷашнҳои кӯҳан ва пурмазмун ҷашни Наврӯз мебошад ки рамзи эҳёи табиат, сулҳу дӯстӣ ва оғози зиндагии нав ба ҳисоб меравад. чун анъанаи неки наврӯзӣ мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ бо иштироки ҷавонписарон ташкил карда шуд ки ин далели возеҳи риояи рукнҳои ин ҷашни ҳуввиятсозро бозгӯ мекард. маҳз ҳамин фазилатҳои олии ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ моро водор месозад ки ҳар гӯшаи диёри худро тозаву озода намуда ба корҳои ободонӣ ва сабзу хуррамгардонии Тоҷикистони соҳибистиқлол камар бандем. аз баракати истиқлол ва сиёсати бунёдкоронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯзҳо маркази ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ, шаҳраки Меҳрон ва деҳоти дурдасти он ободу зебо гардида рӯ ба пешрафт ниҳудааст. соли равон ҷашни Наврӯз барои миллати тоҷик фаромӯшнопазир аст, чунки имсол 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои беназир таҷлил менамоянд. ин ҷашн аз замонҳои бостон ҳамчун рамзи бедории табиат, эҳёи ҳаёт ва оғози соли нав таҷлил мегардад. Наврӯз на танҳо ҷашни миллӣ, балки ҷашни фарҳангии тамаддунҳо мебошад ки арзишҳои инсонӣ аз қабили дӯстӣ, ҳамдигарфаҳмӣ ва эҳтиром ба табиатро тарғиб мекунад. бахшида ба ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ як зумра кормандон, фаъолони ноҳия, ғолибони озмунҳо, ғолибони мусобиқаҳои варзишӣ, деҳқонони асил ва занони фаъол бо тӯҳфа ва ифтихорномаҳо қадрдонӣ гардиданд. шеъру сурудҳои инъикосгари Наврӯзу баҳор ки аз ҷониби ҳунармандон пешниҳоди сокинон гардонида шуд, хурсандии фараҳи онҳоро дучанд гардонд.
чорабинии тантанавӣ ба ифтихори ҷашни наврӯзи ҷаҳонӣ дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Ашт бо иштироки сокинони касбу кори гуногун сурат гирифт. баҳри хушу хотирмон сурат гирифтани тантанаҳои ҷашнӣ намояндагони ҷамоати деҳот, ташкилоту идораҳо растаҳои намоишӣ ташкил намуда дар он неъматҳои фаровони ҳосили заҳмат дар соҳаи кишоварзӣ, ҳунару маҳорати пазандагӣ, дӯзандагии бонувон пешниҳод шуд. ҳамзамон корҳои иҷодӣ, расму мусаввараҳои рассомон, мусобиқаҳои варзишӣ, намоиши анъанаҳои қадима, таманниёти идонаи ҳунармандони халқӣ, дастаҳои ҳунарӣ ва аъзои маҳфилҳои фарҳанги деҳот ба чорабинӣ шукӯҳи тоза бахшид. дар чорабинӣ намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва ноҳияи Ашт зимни шодбошии сокинон таъкид доштанд, ки Наврӯз бо шарофати истиқлолияти давлатӣ, ташаббусҳои ҷаҳонии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун рамзи рӯзи нав, иқдому tashabbusҳои нав эҳё гардида, имрӯз ба беҳтарин василаи худшиносиву худогоҳии миллӣ ва ваҳдату ҳамдигарфаҳмии мардум табдил ёфтааст. расму оин ва суннатҳои наврӯзӣ дар вуҷуди хеш падидаҳои барҷастаи инсонгароӣ ва маънавиёти баландро ҷой додааст, ки шинохти ҳақиқати онҳо ба худогоҳии маънавӣ ва худшиносии миллӣ, инчунин тавсеъи фарҳанги ахлоқии ҷомеаро тарғиб менамояд. ва сокинон ифтихору сарбаланд аз он ҳастанд, ки дар кишвари соҳибистиқлол дар фазои сулҳу суботи мамлакат кору зиндагӣ карда, баҳри пешрафти ноҳия ва мамлакат саъю талош менамоянд. дар барномаи наврӯзӣ аҳли фарҳангу ҳунар пешниҳоди шеъру суруд ва таронаю чакомаҳо ба ҷашни ҷаҳонӣ шукӯҳи дигар бахшида, чеҳраҳои пур аз фараҳу шодии занону бонувон, кӯдакону наврасони ноҳияи Ашт бозгӯ аз он буд, ки онҳо аз ҷаҳонишавии ҷашни миллии тоҷикон Наврӯз ифтихору сарбаланд ҳастанд. наврӯз аз маҳбубтарин ҷашнҳои таърихӣ ва фарҳангии миллати тоҷик буда, ҳамчун рамзи офариниши ҳаёт, оғози зиндагӣ аз давраҳои дур то ба имрӯз омада расидааст. ин иди фархундапай ва хуҷастаро сокинони сарбаланди шаҳри Хорух бо урфу одатҳо ва расму русуми миллӣ ва фарҳангу тамаддуни хоси ин минтақаи кишвар пешвоз гирифтанд. сокинони шарафманди маркази вилоят шаҳри Хорух бо рӯҳияи баланд ва ифтихори беандоза бо ба бар намудани либосҳои миллӣ дар ҷашнгоҳ омада, барои ба ҷо овардани суннатҳо ва анъанаи неки наврӯзӣ арҷ гузоштанд, ба расму оинҳои неки ниёгон, ҳунарҳои мардумӣ ва таомҳои миллиро ба намоиш гузоштанд. дар намоишгоҳ беҳтарин ҳунарҳои дастӣ, дастовардҳои соҳаи маориф ва маҳсулоти дастии бонувон ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии қаламрави шаҳр ба намоиш гузошта шуд. бояд гуфт, ки эҳё шудани ҳунарҳои мардумӣ ва таомҳои хоси наврӯзӣ аз ҷаҳонӣ шудани ин иди зебои баҳор дарак медиҳад. маҳз ба ин хотир ин иди фархундапайро тамоми тоҷикони дунё бо тантана ҷашн мегиранд. хорухиён низ дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои вилоят ин ҷашни бошукӯҳро бо рӯҳияи болида ва нерӯи тоза истиқбол намуданд. гӯшаи дигари намоишгоҳро бозиҳои миллии хоси наврӯзи оламафрӯз ташкил дод. маврид ба зикр аст, ки баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба таъриху фарҳанг ва ҷашну маросимҳои мардумӣ диққати ҷиддӣ дода шуда, барои эҳёи арзишҳои миллӣ талошҳои ҳамаҷониба равона карда шуд. дар қатори ҷашнҳои миллию мардумӣ таҷлили ҷашни наврӯз миёни мардуми тоҷик мақоми хосаро пайдо кард. зимни чорабинӣ қайд гардид, ки маҳз бо талошҳои арзандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби Ассамблеяи генералии Созмони Милали Муттаҳид дар асоси tashabbusi Тоҷикистон ва бо пуштибонии чандин кишварҳои ҳавзаи Наврӯз доир ба ҷашни байналмилалӣ эълон намудани Наврӯз қатънома қабул гардид ва ҷашни Наврӯз мақоми байналмилалиро касб намуд. хурду бузурги шаҳри Хорух бо шодиву нишод, рӯҳияи идона ва чеҳраи кушод дар базмгоҳ ҳозир шуда, дар зери танини сурудҳои наврӯзӣ фазои идонаро гармтар намуданд. дар шаҳри Ҳисор ҷашни байналмилалии Наврӯз бо шукӯҳу шаомати хоса ва бо риояи суннату анъанаҳои миллӣ таҷлил гардид. ба ин муносибат роҳпаймоии идонаи сокинон баргузор шуда, фазои шаҳрро рӯҳияи шодӣ ва ҳамдилӣ фаро гирифт. дар доираи чорабиниҳо дар дараи алмосӣ як лавҳаи ёдгорӣ, ки ифодагари ворид шудани дараи алмосӣ ба низоми мероси кишоварзии дорои аҳамияти ҷаҳонӣ мебошад, мавриди истифода қарор дода шуд. дар маросими ифтитоҳ муовини сарвазири мамлакат Дилрабо Мансурӣ ва намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намуданд. ҳамзамон дар ин рӯз як қатори иншооти муҳими иҷтимоӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд, ки ба рушди инфрасохтори шаҳр мусоидат менамоянд. бинои истиқоматии баландошона дар маркази шаҳр аз 13 ошона иборат буда, бо шароити замонавӣ аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ сохта ва мавриди истифода қарор дода шуд. бинои нави муассисаи таълимии хусусии Нури Ирфон бошад,
мамлакат дар партави дастуру ҳидоятҳои маорифпарваронаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон сохта шуда аз 4 ошона иборат буда барои 1000 нафар хонанда пешбинӣ шудааст. дар идомаи тантанаҳои наврӯзӣ бо иштироки меҳмонон аз кишвари ба мо дӯст қирғизистон дар мамнӯъгоҳи тарихию кишваршиносии ҳисор чорабинӣ бо шукӯҳи наврӯзӣ доир шуд. меҳмонон аз ин чорабинӣ идона дидан намуда бо расму оини миллии тоҷикон аз наздик шинос шуданд. Мы уже как 2 дня находимся в Душанбе, в Таджикистане. Мы смогли сегодня увидеть, и вчера, и сегодня смогли увидеть мероприятия, посвященные празднованию праздника, национального праздника Науруз, а также была возможность посетить национальный музей и много других достопримечательностей Душанбе. Стоит отметить, что развитие и укрепление культурных связей между нашими двумя странами как раз дает новый импульс сотрудничеству, эффективному сотрудничеству и укреплению дружбы и взаимопонимания. дар варзишгоҳи марказии шаҳри ҳисор бо иштироки меҳмонон ва сокинон чорабинӣ бо шукӯҳи наврӯзӣ барпо гардид. ҳамчунин намоиши дастранҷи сокинон ба маърази тамошо гузошта шуд ки аз он меҳмонон ва иштирокчиёни чорабинӣ дидан намуданд. зимни чорабинӣ муовини сарвазири мамлакат дилрабо мансурӣ ва масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр меҳмонону сокинонро бо ин ҷашни тарихӣ табрику муборакбод намуданд. қисмати фарҳангии барнома бо иштироки ҳунармандон ва аҳли фарҳанг бо шаҳомати хос баргузор гардида табъи иштирокчиёнро болида сохт. ҷашни наврӯзи байналмилалиро дар шаҳри турсунзода сокинон бо риояи суннату анъанаҳои миллӣ баргузор намуданд. ин ҷашни миллию бостонӣ бо шукӯҳу шаҳомати хоса ва бо иштироки васеи меҳмонон ва сокинон таҷлил карда шуд. қабл аз оғози чорабинӣ дар маркази шаҳр 2 бинои баландошонаи истиқоматӣ ки бо саҳмгузории соҳибкорони маҳаллӣ бунёд гардидааст мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. дар маросими ифтитоҳи биноҳо намояндаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва масъулини мақомоти маҳаллӣ иштирок намуда аз имкониятҳои фароҳамгардида изҳори қаноатмандӣ карданд. зикр гардид ки бино бо тамоми шароити зарурӣ аз ҷумла таъминоти барқ, об, гармидиҳӣ ва лифтҳои замонавӣ таъмин мебошад. ҳамзамон дар рафти чорабинии идона роҳпаймоии занону модарони шаҳри турсунзода баргузор гардид. иштирокчиён бо либосҳои гуногуни миллӣ, атласу адрас, чакан, тоқӣ ва дигар сару либоси суннатӣ роҳпаймоӣ намуда зебоӣ ва рангорангии фарҳанги тоҷиконро нишон доданд. ҳар як либос дорои маъно ва хусусияти хоси худ буда аз минтақаҳои гуногуни кишвар намунаҳо пешкаш гардид. дар чорабинии идона ки дар боғи баҳори истиқлоли шаҳри турсунзода доир шуд инчунин меҳмонон аз ҷумҳурии ӯзбекистон иштирок намуда фазои дӯстиву ҳамдилиро боз ҳам таҳким бахшиданд. дар доираи ҷашн намоишгоҳи идона аз ҷониби 9 ҷамоати деҳоти шаҳр ва ташкилоту муассисаҳо ташкил гардида дар он маҳсули ҳунарҳои мардумӣ, таомҳои миллӣ ва дастовардҳои соҳаҳои гуногун ба маърази тамошо гузошта шуданд. меҳмонон ва масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри турсунзода аз намоишгоҳ дидан намуданд. зимни чорабинӣ намоишҳои варзишӣ ва таомҳои миллӣ пешкаш карда шуд. дар қисмати тантанавӣ намояндаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон сокинони шаҳрро бо ин ҷашни бостонӣ табрику муборакбод намуд. таъкид гардид ки ҷашни наврӯз яке аз қадимтарин ва муқаддастарин ҷашнҳои миллии мардуми тоҷик ба шумор меравад. ин ҷашни бостонӣ рамзи эҳёи табиат, оғози баҳор ва навшавии зиндагӣ мебошад. наврӯз бо фарорасии фасли баҳор таҷлил гардида мардум хонаҳоро тоза намуда либосҳои нав ба бар мекунанд ва бо дили пур аз умеду орзуҳои нек онро истиқбол мегиранд. омода намудани таомҳои миллӣ аз ҷумла суманак, оши палов ва дигар хӯрокҳои анъанавӣ қисми ҷудонашавандаи ин ҷашн аст. ҷашни наврӯз дар шаҳри турсунзода бо барномаи рангини фарҳангӣ ва рӯҳияи баланди идона анҷом ёфт. тантанаҳои наврӯзии нахуст дар ноҳияи варзоб бо ифтитоҳи як қатор иншооти муҳим аз ҷумла марказҳои савдою хизматрасонӣ, маркази инкишофи кӯдак дар назди муассисаҳои таълимӣ, маҷлисгоҳи шӯрои маҳалла ва як қатор иншооти дигар ки дар ҷамоатҳои варзобқалъа, чорбоғ ва ба номи Садриддин Айнии ноҳияи варзоб сохта шудаанд, оғоз гардид. иншооти ифтитоҳ гардида ҷиҳати омодагӣ ба ҷашни муқаддас ва бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо тарҳу намои зебо сохта шудаанд, дар баробари таъсиси ҷойҳои нави корӣ сатҳи хизматрасониро ба сокинон беҳтар менамоянд. таъсиси маркази инкишофи кӯдак дар деҳот
қобилияти зеҳнӣ ва завқи донишандӯзии кӯдаконро беҳтар намуда дар роҳияи худогоҳию худшиносӣ тарбия намудани онҳо ва баландбардоштани малакаву маҳорати эҷодии кӯдакону наврасон мусоидат мекунад. майдони идонаи наврӯзӣ бо рамзҳои миллӣ, ороишоти наврӯзӣ, дастурхони ҳафтсину ҳафтшин, намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва маҳсулоти дастии ҳунармандон зиннат ёфта фазои воқеан идона ва шодмонӣ ҳукмфармо буд. намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарияти ноҳия аз маҳсули дасти ҳунармандон ва маҳсулоти кишоварзии ба намоиш гузошташуда, инчунин аз дастурхони идонаи сокинон дидан карда, ба дастранҷи ҳунармандону деҳқонон ва хони густурдаи сокинон баҳои баланд доданд. сокинони ноҳия дар саҳни чорабинӣ хони наврӯзии хешро тибқи урфу одат ва суннатҳои хоси ин ҷашни бостонӣ густурда буданд. ин намоишҳо бозгӯи фарҳанги ғанӣ ва заҳмати меҳнаткашони ноҳияи Варзоб арзёбӣ гардиданд. дар тадбири фарҳангӣ бахшида ба ҷашни Наврӯз дар ноҳияи Варзоб ҳунармандон ва ҳаваскорон тавонистанд бо ташкили бахшҳои мухталиф ҳамаи анъанаҳои ҷашни бостонии миллати кӯҳантамаддуни тоҷикро намоиш диҳанд. зимни суханронӣ аз таърихи Наврӯз ҳамчун ҷашни бостонии миллати тоҷик ёдовар шуда қайд гардид ки моҳияту ҳикмат ва табиати ҷашни Наврӯз ҳамчун ҷашни бузургдошти инсон, пайки пирӯзии гармӣ ба сардӣ ва нур бар зулмот, оини бедории табиат, эҳёи тамоми мавҷудоти олам дар тӯли ҳазорсолаҳо ба мардуми мо чун омили иттиҳоду сарҷамъӣ хизмат кардааст. таъкид гардид ки бо шарофати истиқлолияти давлатӣ, озодии ватани маҳбубамон ва бо ташаббуси президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷашни Наврӯз эҳё шуда, барои рушди минбаъдаи русуми он заминаи мусоид муҳайё гаштааст. байналмилалӣ гардидани Наврӯз худ гувоҳи он аст ки аҷдодони мо чӣ гуна фарҳанги бою пурғанова доштанд ва онро кишварҳои зиёд пазироӣ намуда ба шакли қадимааш қабул ва ҷашн мегиранд. ин ҷашни фархунда ба қалби хурду бузурги ҷомеа умеду орзуи зиндагӣ, хушҳоливу сурур ва рӯҳияи ҳамзистиву осоиш бахшида, мардумро ба дӯстиву самимият ва муҳаббату садоқати инсонӣ нисбат ба ҳамдигар ҳидоят менамояд. ҳунарнамоии овозхонҳои ҷавону соҳибистеъдод ки бахшҳои тантанаҳои ҷашниро ташкил медод, ба чорабинӣ ҷилӯи хоса бахшид. барномаи фарҳангии чорабинӣ ки аз ҷониби аҳли ҳунару фарҳанги ноҳияи Варзоб ва ҳунармандони шинохтаи ҷумҳурӣ бо таронаҳои гулрези наврӯзӣ ва баҳорӣ саршор буд, таъби меҳмонон ва сокинони ноҳияро болидахотир ва шоду масрур намуд. бинандаҳои азиз, ин буд нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед. дардигулу метавонад ногаҳон пайдо шавад ва дигар шуморо ором нагузорад. септалета татал аз дардигулу намоиш барпо накун. наврӯз вақти нав, вақти меҳрубонӣ. фақат чанд сония ва маблағ ба наздикон мерасад. аз 20 феврал то 24 март ҳангоми интиқол аз 400 сомонӣ шумо иштирокчии иқдоми фасли нав шуда ID-код мегиред ва барои бурди тӯҳфаҳои арзишманд наздик мегардед. Коммерсбонки Тоҷикистон бо шумо дар ҳар фасл. Грипп? Стоп грипп! Порви с гриппом! Всыпь гриппу! Помешай гриппу! Стоп грипп! Против симптомов гриппа. Стоп грипп от компании Вегафарм. Ни одной маме не будет спокойно, когда плохо ее ребенку. Пардифен Kids можно применять с 6 месяцев. Он помогает при температуре, а еще он снимает боль, даже зубную. Пардифен Kids. Ребенку не больно, и мама спокойна.
продукция компании «Вегафарм». дар печу тоби ҳаррӯза ҳама чиз якранг менамояд то замоне ки сиёма махитои қулфи найро мекушоӣ эҳсосот равшан мешаванд. кола блек навои шабонаи шаҳр як қатра ва ту дар мавҷи худ нок таъми лазизе ки илҳоми тоза медиҳад. махито лайм рақси тоза як нафас ва ҳаракат бо шеваи нав оғоз мешавад. агар ҳама чиз боздошта шуда бошад сиёма энергетик туро бедор мекунад. сиёма лаззати табиатро эҳсос намо. имрӯзҳо дар бисёре аз кӯдакон норасоии калсий дида мешавад ва агар шумо дар кӯдаки хеш чунин аломатҳо ба монанди заифии умумӣ, натиҷаи ғайриқаноатбахш дар таҳсил, зуд хасташавӣ, калсий норм ба фарзанди шумо кӯмак мекунад. калсий норм маҷмӯи беназири калсий ва витамини D3 барои мустаҳкам кардани устухонҳо, дандонҳо ва афзоиши қад. аз дорухонаҳо пурсон шавед. оё дард ба наздикони шумо нороҳатӣ эҷод мекунад? фавран ғамхори хеш малҳами пердифен активро истифода баред. формулаи малҳами пуртаъсир зуд ба бофтаҳо ворид шуда дардро сабук месозад. азизони шумо бо ин малҳам дубора аз зиндагӣ лаззат мебаранд. ғамхори шумо ин малҳами пердифен актив.